Янга, можно? Один вопрос. Да. С вашего согласия мы записывали, правильно? Да. Вы соглашение дали на съемку? Да. Ну, эта съемка... Сколько там? دوستان عزیز سلام، خواهش میکنم تا آخر گوش کنی، تا آخر التماس ویدیو درست تره. بعد حقارت میکنی، حرام خور میگی، دز میگی، چی میگی بکی. من همین ویدیو را ماندنی نبودم. متاسفانه یک اولادش نبرمد، یک مدین به عقل نبرمد که من گاو زنم. هستن میترسن ای بلاگی رو درست ترش. بعداً حاجی کامران خودش گرچند ما حقارت کردن فرزند، گرچند من شعری بعد گفته سوده. گرچند بسیار گپایی که اگر من بگم 9 سال نه شاید 18 سال چقرتا بره و خدا مشکلیش آسان کنه به خاطر هم فرزندش. التماس تا آخر گوش کنی، نسبتی سوم پوم هم مشه گوش کنی. خب التماس تو میکنم گوش کنی، بعد کامنتر می نویسی. آفیس من میاد تو میگی بگی. Не, ида хамаша исток накни, никак. Стол да бокапыш, стол кейста. Янга читай, не чувствуешь? Янга çiçeği çiçeği. Получается... Назад, назад. Вроде бы, да? Ой, брат, хаза массаж Почка друга. كيف اخرجهم؟ احنا لو سبورت ده مو ده مو بوالي هستن ki nara anasılar. Ako kamper خنق زاگه کشیش میکنی تیران. Agari, dere yak ujinay soyma da hatmaya doğa ki. Badin ki so. Hay buşku. Buşku ake. Ne, ama şöyle bak. Hamid dore abi. Fakri. Hamid gudakati savur megiri. Ma Fakri. Bad ya ujin tashkil kshona gina. Hamid gudakabte savur megiri gudako. ما اوژن کداگی هم گوداکو رابطه Ne iyi balo Ne da gudakobte savur megiri. Kanam gudako. Hamas dan gudakobte savur megiri. ما اوژن کداگی Su. Вот эти какие непонятные. Ну давайте детям подарим. Ha? Что? Детям. Какой из них есть? Хорошо. как хотите это ваш Детям этим. Я понял. так тагои Арбузы продавать. як минут Langari ada. Oji langari langari. хват тагои грифти сума сатф янга можно один вопрос с вашего согласия мы записывали, правильно? Да. Вы соглашение дали на съемку? Да. Ну, эта съемка... Сколько там? 2 миллиона за. Правильно. Остались еще перевод микрофон. Что 2 проблема? миллиона за. Так, получается 600 000 газ перевод мекняка. Тамом. Сейчас 600 000 перевод делает вам. Вот. С карты ваша карта. Çao soy. 500 на одну азу. 500 на одну. Хейтери bakıyorum. 3 нуля. 3 0 и 99, да? Tanıştan olmuş. Вы что хотите? Всегда надо на проверку 100 рублей отправлять. Зачем? Вот. Agari. Ham sebe. Gavnez diga. Ham sebe. Gavnez diga. Уйди!
Я кап. Шура долго ты балаками увидели. Да, это вот так сделай. Не надо. Сфоткай у меня, сфоткай. Tamam başka çok. Заходи онлайн. В интернет. У меня нету. Все, да? Янга? Пришла? Янга. 599 тысяч, еще 1000 рублей. 600 тысяч получил. А он гапиля густанин Да? Ана батонда. Джой боше, саломат боше. Рахмат мудабан имане. Нет у меня ничего. Ки дуоя ка азрат шумо омад. Азрат дуоя азрат ко. Тагаҷо 2 миллион 200 зинда қабул кардӣ. Кардам. 600,000 да картон гузарондам. Я добке тамом. Аллоҳ. Омин. Худо ҳами барои кори дар ҳами бари дигар боше. Аллоҳ акбар. Инте. Hava saat koyacağım. Ҳама сар фоизаи мо мебинӣ дуоя ка азрат буд ҳаматон ҷамъ шиде. برادرای عزیز چخیلی که میبینین قطع پدر کلا قرار داریم انشالله که ویدیو میبرویا خوب تماشا کنیم برادر جناب های حقیقت بینین اول چی گفتن این ҳама ҳақиқат ҳама ҳаст ҳама тинҷа инаи бачаҳо шерои нарво дар бармай ҳаматонда раҳмат барои диққатон ҳаматонда раҳмат یا دو که تمام омин худои таоло чӣ нияти доре ба муроду мақсадтон расе ҳама вақт ба сари баланд гарде ёфтагитонро дар навериҳотон сарф кине ранги ман облакбар саломат бошед. Худо нигаҳдор дӯстон. Тобистон бахир. Бачаҳо фақат дар видеои бобои лангари як видео мебирояку. Он вақт шумо растон мебӯянд шумо бесте теҳматшиё хиёнаткоро фақат мебирояд. накине дига турмад я дигана чокан зери чоҳ мешавад баъди накине дига игито омад ҳама кора буд кардан ина фақат кори ман пеш мера иншаалло шеринара мебурем раҳмат ба ҳамиё ки ина дар бади ман омадан кора буд кардан ина бо рӯи сафед дуо додушонам ина дар даҳани мани лифтем дар калидорам дуо метиём худо ба рӯи кортонатиям ҳама вақт сарбаланд бошед аллоҳу акбар همه همون گپ گذشته باشد ягон гап не байни мо бу шумо ин чизе ки байни мардум гузашт ия аки худотон медоне худ чон мефаҳмад байни ма у шумо аввал ягон гап надост ин намешад дӯстони азиз ин ҳолате буд ки сума ман чихел дар авлодаш супоридам ба шоҳиди амакаш ба шоҳиди падараш ҳамаи авлод чадиде яъне ки ман хоҳиш дорам аз авлодош агар авлод дошта боша медонам ки дора ба ақлу ба фаросат ман шуморо хоҳиш мекунам ёдтон боша ман гуфтам ки ҳатто айрустами лангарие ки бечора хизмат кардаи гунаҳгорш касте гуфтам биё ачот биспори амакиш негуфтесоди амакиша ман голос кардам зора кардам акаҷон биё як касе дар бари ман бишне фарзанди шумо мана айдарни тирма таҳмат кардаистаи ранги масҷидкар бобоҷон хурд аз ҳамаш бохабар буде имрӯз ҳама ту ручни кашидаги кагто гап надорӣ семияи шумо семия будай семияи мо семия набудай яъне ки авлоди мо авлод набудай морам обрӯ дорем морам зиндагӣ дорем фарзанди шумо айдарни тирма ҳар рӯз дар эфири ҳар як блогер бурмада ана ҳаромхӯр ана ма бобоҷони хел эй инсоно мана валлоҳ маҷбур накуне ки ҳар як видеоҳое дорам ҳар як короеро медонам ки фарзанд ту 9 сол нева 18 сол ё 38 сол мегирад аммо вай бародари мане ман шуморо мегӯям барои ҳақиқата биёи гап зане ё ки бача то биге дамша бигира хча бача куча мегирӣ кунша мебахше изини забражени гуфтерсо кунша бичиха бишина қанага ин видеое ки ҳозир мондам вай мана маҷбур кард ки мондам сумспория диде далши тамошо куне ки аслан ва шумо бояд аз ман отчёт напарсед шумо инаи бачак ҳозир мемонам бибинед ин абдуҷаббор аст суме ки дар картҳои абдуҷаббор падараш маҷбур кард ки бимонаш ба хотире ки комрон оли гап мезана ман просто нахостам зиқиш кунам занаш гуфт мун баран судаш кунам ман шоҳид дорам тирмаш кунанд ман намондам ба хотири вақт дигар занша бовар накунем а падараш маҷбур кард абдуҷаббора ки бачам биги ба хотири хизматҳои акад биги картҳо тамом шумо бояд абдуҷаббор абқапе рустами лангари абқапе суме ки абдуҷаббор ё рустами лангари ба ман додиянд агар ҳамаи ман нарасонда бошам шумо метавонед ҳар рӯз мана диз бигӣ ба ҳамон хотир далши тамошо кунем برادر عزیز امیدوارم که خوب هستین ساخت سلامت هستین
бародарои азиз, ҳазор раҳмат, аллоҳ баракатон бата. Чӣ хеле ки мо навор карда будем барои колия бародармон, алҳамдулиллоҳ ки маблағе ҷамъ шид ки барои ёрдам кардани ҳамон бародар бароварданаш. аллоҳи меҳрубон баракатон та бародарои азиз. акай бобоҷон бародармон буд, алҳамдулиллоҳ чӣ хел чизаш ҳамаша мақсад гап зани бо хуб меша. ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд ҳифзтон кунад. бародарони меҳрубон, масъалаи зубори ҳоҷи Комронё ки бо лақаби бо кличкаи Колия Таҷик ёз дар зиндон аст, ҳамата салом гуфт, миннатдорӣ бародара ба шумо мерасонам ки на танҳо тоҷикони Тоҷикистон, тамоми кулли дунё мақсад ёрдамаш карданд, хусусан 10 миллиони Тоҷикистон ҳамта ёрдам карданд, раҳмати худо. аммо маблағе ки дар картаи Сбербанки мо гузаштааст, мо ҳозамая аҳмиро рӯи спискаи мақсад навистем, дидем, алҳамдулиллоҳ дар бари экран бурмадан мегиранд, мо мехунем, ба диққат гӯш кунед дӯстон. зубори колия дар ҳамин зубори колия дар Сбербанк 12531 нафар яъне саҳми худшо маблағ гузорӣ карданд. кадмеш 500 рубл, 200 рубл, 3000, 10000, 5000 мисоли гап, обши ҷамъоҷам 3,343,966 рубл ҷамъ шид дар ҳамин зубор. фақат ида Сбербанк ай. боз такрор мекунам, 3,343,966 рубл. дар Душанбе Сити бошад дӯстони меҳрубон 26654 сомонӣ. дӯстони меҳрубон, мо Душанбе Сити чахан нашидагием барои чикор кардан, яъне ки синимат кардан, ҳамта дар Душанбе Сити истодагиай сомонӣ яке хай мебинем ки агар баланд шид ирси бо ирсишу мекунем, фоида ба мо, агар ки нашид иншоалло ба ҳамин курси пастам мо чӣ менем ирсишу мекунем. аммо ҳозир 2 маротиба мо синимат кардем аз чи аз Душанбе Сбербанк 2 маротиба синимат кардем. рӯзи 10 октябр соли 2023 соати 18:11 аз банкомати Алфа-банк 100,000 рубл ҷамъ мақсад синимат кардем. аз Сбербанк боша 11 октябр соли 2023 соати 16:57 ба маблағи 2,68,000 рубл, яъне ки ичса мо наличи гирифтем. боқимондаи сума ки боша дар ёру дӯстому 1,109,750 рубл буд. дар ёру дӯстои атрофи худ мо партофтем барое ки дар барои пешгирӣ кардан заблокиро нашидани яка кучаги павни заблокиро нашидани Сбербанк дар ёру дӯсто гузарондем. аз ҳамонҷо мо чикор кардем ва ё ба ҳамон маблағи наличи дар дасти мо додан. ҳайҷа баъд бud такси пулӣ рафтем, омадем суду, мисол мегем қатъи адвокатҳо рафтем, як ҷо абид кардем, ужин кардем, мисол мо раҳпулӣ таксиҳо ягон чиз додем ё ки акай Рустам буд. дӯстони азиз, ҳамчунин суморо мо наличи кардем. дар инҷо мо фақат як расход дорем, расходе ки билет хардем ба акай Рустамҷоне ки алҳамдулиллоҳ хизмат карда истодай 8616 рубл билет хардем ва ба чи рафт ба Уфа барои ҳамин кори ҳоҷи Комрон ки кора ҷиддӣ дида истодем. дӯстони меҳрубон, бисёр гам мезане, хоҳиш мекунем аз ҳар як кадоми шумо ки ин кор хеле ҷиддӣ аст, ин кор таҳти назорати тамоми мусалмонон ва тоҷикҳо аст ки ҳама ғамхорӣ тоҷикӣ мусалмониша оиди ҳоҷи Комрон карда истодай. хуб, ба ҳамон хотири бехатарӣ маблағе ки мисол мегем дар дасти мо ҳастай, ҳамин 3,343,000 чикор кардем дӯстон, дар ҷои лозима ки акоҳо бисёр курсиянд, мо бойлангарӣ мақсад додархони ҳоҷи Комрон, мақсад бисёр акоҳои ҳастанд, паси экран курсиянд, маблағ дар ҷои лозима ҳастай. рӯзе ки иншааллоҳ дар кор шид, мо мегирем оҳиста оҳиста расход менем. шумо иҷо як се хато мекунед ки мега ҳамун 3 миллиона шумо гирифте кия метиҳад ки вай мебароне. не, мо вақте ки ба адвокатҳо суҳбат кардем гуфт то 3 миллиона ҷамъ куне, шояд ҳамин оҳиста оҳиста расход мешава, то ҳамун кори дидани моро мешава, дар ҳақиқатан мешава. барои адвокатҳоро 320,000 100,000 мо 3-4 адвокат гирифтагем барои якша барои узбекбача ки барои бехатариш, я тайгаш барои хоҳарча, я тайга барои ҳоҷи Комрон, яъне ки акай Шавкати нов курсиянд. кор хеле кори ҷиддӣ аст бародар. суми маблағи 5 миллион 6 миллионе ки азвучи мекунанд дар интернет чунин нест. ҷа Тоҷикистон омадагиан хичон дидан, ҳамаро мақсад буровардан, спискара дидан, иншоаллоҳ дар экран тухоя нишон дода истодиян. ҳамин сумаи бо як бор дига мегӯм 3,343,000 ҷамъ шуд. дар Душанбе Сити дӯстони азиз боша 26,000 ҷо шид. ҳозир мегӯм 26,654 сомонӣ. фақат дуо кунед ин маблағ дар ҷои дар корияи рӯзе ки занг задан оҳиста оҳиста ба таҳти назорат расход карда мешавад. беҳуда ва баҳуда ҳусени 7 фарзанд дорад. мо аз ин сари маблағ хай 5000 10000 фарзандоша метиҳем ки ваям зиндагиша бурда мегира. хай тоҷикию мусалмонӣ ҳамин аст. ин аки сухана ба додарша метиҳем, ягон сухани дига кун бародарҷон худат. ассалому алайкум дӯстони азиз, салому алайкум ба кулли тамошобинӣ ки айни ҳол моро тамошо дидесен. бародарои азиз, ҳаматон миннатдор ҳастем ки дар як муддати кӯтоҳ мақсад
на камтар мақсад 12000 нафар ами сами хушона гузоштанд ами забори бародари ма. Я борига сипоси хидмат мерасонам ба ҳаматон. дуогӯ бошин иншоалло худо хоҳад ки соғ саломат бародармон ба сари баланд бироя. иншоалло як чиз фаромӯш накунам дӯстони азиз, ҳами забори мо тӯли 8 рӯз давом кард ки рӯзи ҳафтум аз соати 8 саҳар давом кард. яъне забора дар канали Бобои Лангари буровардем. аз ҳамҷа ҷамъшавӣ сарчи то ин имрӯзи 15 то 16 ки иншоалло маҳкам кардем картара. раҳмат ба ҳамат, аз ҳамат миннатдорам. битуне як кори хайр кунед, дуо кунед, кадме ки сум маблағ гузошта натунисе дуо каре, видеоро паҳн каре, лайк гузоште. яъне ки аз ҳаматон миннатдорам. сабр ба аҳли байти ҳами бародаро ки фарзандшо имрӯз паси панҷара аст. бобо як он гапи дошта бошӣ. чӣ мегӯм дигар? саломат бошем бародарои азиз, худо нигаҳбонтон боша, дар амони аллоҳ боша. ҳазор раҳмат. ин отчёти якум буд. якуме ки мо як рӯз пеш маҳкам кардан 3 миллиони 343 ҳазору чанд сум буд. то пагаша бо 15000 дига то маҳкам кардан заблокирӣ кардани картора чикор кард, боз зиёдтӣ шид. рӯзи отчёти диема бинем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. бо мегӯ ки мана аз торма занг заду отчёти қавр бало қаври мирдату нигах не отчёт дар кора ана дигах ки не дӯстони азиз ҳами адвокат гуфтам меган ки чӯ дар сари судиш адвокат набуд задагиам ва ё манам дигаршам падари комронам агар колия 10 сол 12 солам бигира ё 140,000 айкисаи худам расход кардагим мардуме ки ҳаромхӯр мегеву сумхӯр ман то тоҷик нести и узбек ҳам нести садқаи узбек тоҷикит кина душанбе сити то чиш то Сбербанкш офиша мегум баъд дарши гӯш кине чӣ хел тақсимот шидагия илтимос хоҳиш мекунем то охира гӯш кине баъд хулоса бироре. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. халқи азизам, бародарони меҳрубон, бародарони мусалмони тамоми дунё, парвардигор аз кулли шумо, аз ҳамаи шумо розӣ боша ки чӣ дар шаҳрҳои ғарибӣ ҳастед, дур аз ватан, дар Европа, дар Тоҷикистон, дар ҷой ҳастед, ҳама вақт алҳамдулилла сарҷам ҳастем ва сарҷам будем. иншоаллоҳ дуо мекунем ки сарҷам бимонем. раҳмат барои дастгирӣ то ки чӣ қадар мардуми ниёзманду камбағалу модарои дар раҳ мондаро ёрдам мекунем. ман аз ҳаматон миннатдорам акоҳои муҳтарам, бародарони қадрдон. хуб масъала отчёти комрон диққат кунед. шумо моро хати Бобои Лангари душном кардед, заҳмат кардед, чӣ қадар гапҳои қабул гуфтед. ба ҳамаш раҳмат. ҳамон фаромӯш накунед ки амакиш падараш аҳли байтиш намондан ки мо отчёта биспорем, сумора нишон битем ҳолати сумгирия то ки вазминӣ ба колия наша, барое ки мо бародаршем ва ё бародарои моан. мо сухани ӯро қадр кардем. шумо барои 100 рубл 200 рубл ту дили ҷигари мардума хӯрдед. бидуре отчёта бибинед чӣ хел сум спордем, ҳамаша тамошо кунед. худо ҳамаи моро ҳидоят кунад ва ба чунин шумо шахсои баднията шумо чӣ қадар гуфте баъзе блогеро баъзе бародаро пасшо намезанам, дар ҳамин ҷо пасшо намезанам ба хотире ки дар ваё на муҳим аст. муҳим дар ваё гуфтему кӯчагиё ки задагиам ва ё манам дигаршам падари комронам барои ваё муҳим нест ки комрон чӣ қадар мешина. барои ваё муҳим аст ки хайп яъне ки падари комрон даврае ки занг зад то блогеро бохтарира яъне ки идибега акай фахриддин делер офисиала чӣ қадар блогеро ҳастанд ба ақл ки занг шуд зад ва ё ки як одаме ки бояд туҳмат кунӣ бояд занг бизанӣ бифаҳмӣ чӣ вақте ки занг задан ҳақиқата ки дидан чӣ гап аст темара маҳкам карданд. дигар маҷбур шид ба ӯ рустам бурмад, рустами кал бародарак нигах ба ҳамчунин худованд ҳидоятат кунад якум бора парвардигор насиби ҳидоят набошад парвардигор хорат кунад ки чӣ қадар фитна дохтӣ. то тоҷик нести и узбек ҳам нести садқаи узбек тоҷикит кунад. ҳама қад мегӯм ки бародар агар ту мусалмон мебудӣ бояд мана занг мезадӣ мегӯи абдуҷаббора занг задам ию вая занг задам ё Бобои Лангария занг мезадӣ ту ягон таймо занг зада набуд муҳим да ту аудитория буд. агар колия 10 сол 12 солам бигира ту парво надорӣ ине ки агар худоам бироя озод шава агар рафт дар паси панҷара айрӯи туи бадбахт мешава ба хадум хотир ба хотире ки фитнара дохтӣ. ман нав кам дар сар мезанам ки ҳамун соли 91 чанд ҷанги шаҳрвандӣ чунин шахсои фитнадоз мисли ҳамин ки ту узбек ҳам нест ту узбақӣ я чӣ мегӯ бақбақш мекунам тари не ки иншоалло во мехӯрем ту лицо ба лицо дух кунамини во мехӯри ту нун намаки мина омадӣ хӯрдӣ во хӯрдӣ ман пастат намезанам. худо ҳидоятат кунад
دوستش کنید. شخصانی که منم ویدیو کردم خداوند خودم هدایت کنم، میدونه که در نظر دارم. просто خیلی علام که فتنه داختی، حتی تو برادر میگی آواز مادر این خودش سویتوه، مادر این از همه چی میگم آدم مهربان تریه. پدری کامران برآوردی، عمکش برآوردی، حتی آواز مادر وای برآوردی در اکران ازونه کشتی. با میگو که من از ترما زنگ زد اچوت قور بالا قور مرده تو نگاه کنی اچو در کرای من الله شاید که یا برآورده نبودم، برای که وقتی که کاری مقاماتی و همین چیزا میشوند باید یا هم یک کس دو کس درک بیا خپدن پس اکران حل شود. اما شما یا مهم نگفته، شما یا مهم ندونسته اچوت پرسیده. ما یکم اچوت سپاریدیم به همون آدمی که صحبت کردیم در دکره اومد شما در سر مشابهت گم نبوده شما ایت سبب شما اکران نمیکردین قجام شدیم، یعنی که اپاس نیای همیشه با خواهش امکوس که نبروره اچوت هم نشون نتی شما که کاری برادری ما مهم، یعنی که چی میگن خیلی مشکل میشوه، نه که شما مجبور کرده که ما بروریم. اکوس خدا خودش دعا کنه پروردگار برادر کامران ما را بروره. من در حالت آدم که برای در ترما میغلطه همچون مردک همچون مسلمان باید پشتگام نزنیم. من نمیدونم در اون حالت وای چی حال داره، در این ترما وای در چی کارو مشغول است، چقدر سختی را دیسه پدر یا هم حالش میفهمم. مستفیدی بیچاره سرش گران کرده تو داده شما خیلی بعد خط صحبت میکنید. ای دوشنبه سیتی تا چیش تا زبربانکش آفیش میگم بعد درش گوش کنه چه تقسیمات شده. التماس خواهش میکنم تا آخر گوش کنه بعد خلاصه بروره. آفیش 3,590,000 شده. ای دوشنبه سیتیش تا کارتاش با کدام خاطر 3,359,000 در کارت زبربانک جمع شده. 231,000 در دوشنبه سیتی یعنی 26,000 27,000 سومانی بود. از من میفهمونم تو بعد خط گوش کنی. از همین 3,590,000 چی شد ببینید. از همین 3,590,000 24,000 روبل ارسیش در دست عبدجبار مون، یعنی باز اینجاش هم میفهمونم تو بعد دقت گوش کنی. در من از سومی زبور ما در زبور یکم گفتیم 3,343,966 اگر ای خوم خدمت دیگه من فراموش نمیکنم شاو بود شامی 15 هم بود. اما کارت را محکم کردیم روز 16 روزانه که در همین بین 15,984 روبل گذشت به خاطر که تو کارت از بلاکیرت کردیم سو اومدن گرفت. خوب از بعد همین جمع شد 3,359,000 ای 3,359,000 68,000 دیگه عبدجبار من داد، یعنی که نلیچی در کارت پارتوف با کدام خاطر ای از سومی همو کارتای کامران بود یا که از اویلش بود نمیدونم داده بود. ای 100,000 وای برای ادوکات داده بود گفت امیت برای ادوکات. 207,000 همین 231,000 که ای دوشنبه سیتی یعنی که ای دوشنبه سیتی که شیده بود 27,000 سومانی از همین از بعد میفهمم اوجاش میفهمم 207,000 ای 231,000 24,000 شما میگیره برای رسخود در پایین میگم برای چی رسخود کردگی 207,000 شدامون پیرواد مینا نگاه کنید. بعد کالکولات آدمایی که حساب کتاب مینه بگیری 3,359,000 پیلوسی 207,000 پیلوسی 68,000 این با برای ادوکات بود در سیم داد که ادوکات ابدی از میگم با پوینتا آب شیشید 3,634,000 دستی با وجان غلطی 3,634,000 غلطی. از همین سومون چیکار کردم روز یکم پدر شد 250,000 دادم با یک روز دیگه شد با 159,000 دادمش که 400 چند سوم شد 159,000. خوب اگه مینوس کنه ای 3,634,000 مینوس کرده رفتن میگیریم ببینید زلال خدمت بی ای خدمت میگم تو 250,000 دادم با پدرش 159,000 دادم با پدرش 191,000 از خدا با کامران 15,000 با اویلش یوسف پدرش کاغذ دستی پدرش هسته در ویدیو پیشترکی که دیبگ مونده بودش مقصد پدرش در برم شتگی 400 نه در همجا اچوت سپردگیم 191,400 چند صبح خیلی 191,000 120,000 دیگه با روزگی امکش در همون آدمایی که باید کامران میبروردن در همه پیرواد کردم در کارتشو. خوب 100,000 دیگه ادوکات دو بار 50,000 دادگیم ادوکات. خوب انا دیگه کنه دوستان عزیز همین ادوکات گفتم میگن که چرا در سر سودش ادوکات نبود. ادوکات تو یک اولی که ادوکات میگیری و یک بار میگیرسم برای که داغور کردن در کار دراز مدت میشوه کوتاه و همون مهلتش بچید وقتی که این فیدنه و گپ خبر دید ادوکات هم بیچاره سومش که ندادیم هوی خورده ای کار
ба он хотир адвокат рафт. хуб масъала адвокат як тараф 100,000 га адвокат. вақте ки ман аз 3,634,000 ки дар дасти ман додан минус кардем 250 159 191 120 100,000 38,000 абҷабор аз ҳамҷа мебурояд бо 24,000 дига айкисаи худам минус рафтагиам ба хотире ки ман сума додам як рӯз пешакӣ бо падар шума 10,000 додам 24,000 минус минуси 10 рӯзи дига ки корхона баста будам айдими кори комрон 150 160,000 ё 140,000 айкисаи худам расход кардагиам мардаме ки ҳаромхӯр мегӯ сумхӯр ман аллоҳ шоҳид ки бобои лангари 150 ё 200 уҷа расходаш зиёд шид ай худам 150 140,000 зиёдтӣ расход кардагием. хуб дӯстони азиз душанбесития Сбербанка фаҳмиде 3,359,000 хай чизое ки мана додан 207,000 68,000 шид 3,634,000 аз ҳамин минус кардем бо 24,000 га аксаи худам дода будам. Отчёта диде? Отчёти Сбербанк мегзарем дар отчёти Душанбе Сити. дӯстони азиз Абдуҷаббор аз барои худо хизмат карда шавои бехоҳӣ 10 рӯза кашида мардума ҷавоб гуфта аз раҳ рафта омадан ҳатто фотиҳаш карда будам вале мегӯянд ки сума Колия Таҷик занг гирифтагиай аллоҳ шоҳид ки фотиҳа карда буд бечора корша павза кар омад аз дими кор шид баъд рафт хай занг гирифт. худо ҳидоятон кунад. дӯстони азиз рӯзи 15 ки мо шабаки Сбербанка маҳкам кардем збора маҳкам кардем хати Душанбе Сити корш мушкил ҳамҷа мо гуфтагӣ будем ки мақсад вайша маҳкам нем мо пгаша ки маҳкам кардем яъне Сбербанка баъд Душанбе Сития ки маҳкам кардан дар Душанбе Сити ӯ ҳамун шаби маҳкам кардагиму 26,654 сомонӣ шид. вақте ки мо Душанбе Сития баъд маҳкам кардем дар иҷа шид озман 30,421 сомонӣ 30,000 сомонӣ 421 сомонӣ чӣ мешавад 30,421 сомонӣ. хуб аз ин барои чӣ қадар шид иҷа барзиёд мешавад мега шумо уҷа 26,000 сомонӣ иҷа чанд қай 30,000 сомонӣ мегум ту барои чӣ аз ҳамин ҷа бародар гуфтум дар аввал ки я билети самолёти фурӯхт дар Сбербанк фурӯхт ята дар Душанбе Сити ки дар Душанбе Ситиш 2933 сомонӣ билет фурӯхта буд сразу ҳаққораша пиш кардем сума гардон баъд 400 сомонига ки ман чекоша дар рӯи экран мемонам кино мефурӯша ин филм тиёр мекунад филмҳои туркӣ мефурӯшаш мисол сериалора 100 сумӣ 200 сумӣ 4 та филм фурӯхтай. хуб нигоҳ кун ана мерем поён ин авоз 26,000 сомон агар ки курси ҳозира хати шавад агар хуб ин чекҳое ки ин бародар мақсад рӯзи 31 моҳи 10 гузарондагиай поён мерем так иша рӯзи ана якми моҳи 11 гузарондагиай сеюм чекай рӯзи дегими моҳи 11 гузарондагиай ҷа бо ҳаста ҷада так поён мерем. хуб иша рӯзи сеюм гузарондагиай хусайгап 4 та чеки 100 сомона нямаш ба факти далел алҳамдулиллаҳ ин пули ҳалоли хидмае ки мақсад ман намехом ҳаққам ягон сум бигзара. 4 та серияи туркӣ 400 сомонӣ аз ҳамин шид минус кардем то рӯзи маҳкам кардани картара 27,000 сомонӣ 27,000 сомонӣ у 088 сум 27,000 сомонӣ у 088 сум аз ҳамин 27,000 сомония ба суми русӣ гардондем 231,000 сум шид 231,000 рубли русӣ ай 231,000 рубли русӣ минус мекунем 207,000 шамана дод оз дар ӯ боло гуфтум дар ҳолати Сбербанк 207,000 шамана перевод кард 20,000 гаша ба оилаша перевод кард ба оилаи Комрона Колия Таҷика дар дасти ин мемона 4,000 рубл 4,000 рубли дигара 2,000 я бор қати Мурод таксида мераванд я борги қати доктор Беҳрӯз бо таксида аз ҳамимун ҳичи 0 отчёт ин ҳамин қадар сум шидай 231,000 сомонӣ дар Душанбе Ситиш 3,359,000 дар чи дар Сбербанк аз худо бутарсе ин қадар фитна надозе плюс ин баъд расходое ки бо Абдуҷаббор 38,000 сомонӣ барои чи гирифт барое ки ин расходо айкисаи худаш кард бо Колия бурмад ё падараш ино метавонанд айва отчёт бигиранд плюс дига 24,000 расид дига
буд ку 24000 сума 2000 сомониш ин 4000 дар такси рафт. Фақат 38000 га айкисаи худаш расход карда ин бечора. Аз барои худо хизмат карда. Бачаҳое ки калкуляторро дар дастонам ку бигира ҳисоб китоб кунӣ. Ҳисоб китоби Душанбе Сити Сбербанк. Телеграми Бобоҷон 88 силкаша мемунам. Бидрои дар ҳамуҷа чекҳои оригинал, яъне ки силкаи ҳаму Душанбе Сити парафтагӣ. Бидрои плюс минус кунӣ, отчёт учёт кунӣ, баъд видеоро ба диққат бигардӣ тамошо кунӣ. Отчёта дидӣ, чекҳоро дар рӯи экран ҳамаша дидӣ. Ҳам қатор мегум дӯстони азиз. Ман асабо монда шудагиам. Ман муҳлате, муддате ман телефономо алиш мекунам, рақамомо алиш мекунам аз ҳар як қадами шумо. Дар тӯли 7 соле ки ман кор кардам, ҳар чӣ кардам ба хотири Худо, ба хотири миллатам кардам. Аз ҳамин пас ман ҳоло дигар зибор намекунам. Ако қасами я марги мурдаро намехӯрам ки ягон марги мурда, ягон авария сахт шавад, дар ҳолатҳо ман наметавонам тоҷикам бояд марги мурдаи бародари ман, хоҳари ман дар кӯчаҳо намона рош кунем. Паси экран аз қадри имкон ба хотири Худо кӯмак мекунам, аммо муддати ман аз ин кор мебурам, барое ки падару модар гизалагӣ доранд, аҳли байт гизалагӣ доранд, худмам асабо монда шудай, ҳар як риху фискашолу лавкашолу мақсад одамое нолозиме ки ман такаббурӣ намекунам, дар пешам раҳшу наметим бихезан нисбати мо гап зананд, мо хуб намебинем. Ба ҳамон хотир як муддате мо дам мегирем. Иншаллоҳ меган оянда раванду боз оянда раванд. Бародари қадрдони зибор мекунанд, ҳамин корое ки хизмат мекунанд ҳастанд. ҳамон қатор мегӯям ки баъзе бародарое ки гап хабар мезанем, хетеро дар назар дорам, як хелта садқаи лангарӣ кина. Садқа як хизматҳои шавои бехобиш кина ки хоба хоб нагуфта, зана фарзанд нагуфта ба 4000 километр, 10000 километр, 5000 километр мерава дар ини Москва берун аз Москва ҷамъгирӣ менам модароро, зборо марга мурдора. Аллоҳ шоҳид ки ӯ бародар на ҳаромхӯр аст, на дидам, на шинидам. Парвардигор баракатш бития. Илтимос накунӣ, бас кунӣ фитнара. Миллати азизам, бародарони меҳрубон, отчётҳоро споридем. Барои чӣ мегӯяд ки сумо даркӣ? Як чӣ ту мегӯм. Ҳоло суме ки мо дар ҳамон одамое додем ки мисол мегем бояд чӣ кананд? Суме дар мардаме додем бояд ковлияро мебироварданд, ин гап хабара падари худаш дохт. Падари худаш ин фитнара дохт ҳамроҳи Рустам ки ваё тарсидан сума баргардондан. Мо оли сума пара гирифтагӣ нестем, аммо ба хотири обрӯ, ба хотири гап хабаре ки баъзе фитнадозон накунанд, бечораи Лангари бобо айкисаи худаш акои қадрдон гирифт суми падара додем 2 миллион 800. 2 миллион 800 ки додем чӣ мешава? Дига ако 1 миллион ай одамо мо гирифтем, бо муҳлат гирифтагиян, бо ай одамо ҷамъгир кунанд. 1 миллион 800 дигара мо бояд бигирем, дар кисаи бояд бобои Лангари бобро дар дасти аков худошу бизананд. Аммо суме ки додем фақат 1 миллионаш ҳамон одамое ки падараш дар Тоҷикистон вохӯрда буд, қатишон дар Москва омад вохӯрда буд ки ай кору моро хабардор накард, оли имрӯз мегам мо намедунем, ҳамашу фикурси биданд, ба ҳар як суме рафт, ба ризоги худшон рафт, аз ҳама фикурси биданд. Фақат аз аввал падараш фикурси набуд, баъд фикурси шид. Ман падараша пас заданӣ нестам, аммо хеле санг хӯрдем. Мега ки чӣ меган? Тоифаи чӣ меган? Мурда параст меган, зиндакуши мурда параст. Ба он хотир ако баъзе одамо қадр намекунанд. Ба он хотир як муддати дам бигирем. Ман хеле асабом харобам, мехолам диринам ба кафа, боре ки нуну намак ма мехӯрану чунин гапҳо мезананд, не ки сабр дорам. Худованд сабрмо битияву кадмед ки Бобоҷон 88 дар корта ҳиҷома биёд дар хизматем. Як муддати дам мегирем иншаллоҳ. Барномаи худмо мекунем, рекламаи худмо мекунем, мерем мақсад ҳаҷи худмо меем, ҳиҷомаи худмо дар хизматем. Тоба караме ҳам қам мондаем карде ки як борига мегум ту ай 3 миллион 634 250,000 падараш, 159,000 падараша додем, 191,000 расходошон шиданд, 120,000 амакиш ба ҳамон одаморо дода буд, 100,000 адвоката додем, 38,000 Абдуҷаббор барои расходош гирифт, 2 миллион 800 дигара ки диде ки мо чӣ хел падараша споридем навора. Дигар дар мо ҳатто айкисаи худмо 24,000 дигар дар ин сумтии минус рафтагӣ ҳатто дарак наёфтем. Минуси бо иқарози расход, иқа мушкилиҳо, иқа переживат. Миллати азизам, валлоҳи қасам, биллоҳи қасам, таллоҳи қасам, дар тӯли навор ина як бор қасам хӯрдам, ба хотири Худо, хотири миллатам кардам. Ҳамата дӯст медорам. Ба ҳад имкон хизмат мекунем. Ҳар чӣ кардем ба хотири Худо кардем. Миннат намекунем.
برادر قدردان بسیار هستن انشالله با خدمت میکنن. خدا ما را ببخشه. خداوند میگه ببخشید چون من ببخشنده را دوست میدارم. این برادری که من دشنام کرده یا که نوار رو پست بلند کرده ولی مدت بخشیده تو نمیتونم باره دیلم پره اگر بگم بخشیدم تو ایدرم باشه لیتسمیر درویه میشه. بعضی نواره برادری که نوار مکره سودیان نون نمک ما خوردن درویگی کرده سودیان کینه در دید دارن اما اومدن نون نمک ما خوردن یک گپی یک ساله دو ساله را در دلشو گرفته با گپ خبر کرده گشته سودیان. این عمل منافقه بخشیدی از برای خدا ببخش نبخشیدی یک کجی بیار بگو با جانم یا ای دیلم رو ورده نمیتونم من چخیل کنم یا منافقی نکن نه یا دک پیش من نون نمک ما بخو خدمت کنیم با امروز بخیزی نوار میکنی یک گپ پرسنل بگه که در فلان چیز لا فلان جا ما را امتری گفته بود دکینه بیسته همون تکینه داری که پیش من گیجا میای. این ای اچوت دیم بود که من 8 ماه بود 5 ماه پیش سپاریدگی بدم ای برادرو همین سوم در کارتای من نبود اولی کامرون میگه سوم نسپارید با خاطر پدرش میگو اماکیش اینو میگفتن که نگش اولاداش میگفتن رستم لنگری میگفت که مقصد نگی که تلفنو در پرسولش کردن گرفتن خونه بانوم گنرال ماشینی که بود که میخواست که کامرون براره رفت پدرش در خود حصار بود دیگه وا خوردن در همو شهر گیجا وا خوردن قطعی آدمی وای مسکو اومدن با جای همو وا خوردن حتی 130,000 120,000 گره همه خود شد دادگیان همه را میدونن چی روشناخ یک بیا گپی سخت نزنم پناه تو به خدا کی فهمید نفهمید خدا حفظ کنه کدمت گپ داری ای اگر که صاحب داشته باشه اولاد داشته باشه من پس تو نمیزنم مردم اولاد دارن این قبچه تو اگه کونگ نزنه بشیندم در نیمجا والله قسم همون سکلادی صبور میرم یا ویدیو میکنم اوزبک چیکو کرده چخیل سومورا گرفته من پروستو برادر من نمیخوام برای که در وقتش کامران کولیا تاجیک من فریب کرد که من پستاوید کردن من نفهمیدم یه سال پیش من چی گهو خورده بده بعد فهمیدم در پیشی رستم لنگری زانو قطعی زد گیریا کرد من اکجون اینجا بکش برور مردکی کوچک گیریا میکنن خیلی افتادی به خاطر فرزندات ما برادرتیم دبارت خستیم تو چی امروز کنک زده ایستودی خدا هدایتت کنه من خواهش میکنم برادرها اگر داشته باشه آدمای باورش بیای آفیس بابا سومه که من ای عبدالجبار گرفتم ای کارتای عبدالجبار گرفتم ای رستم لنگری ای کزم چیزی گرفتم اگر همه اچوت سپوری نتونستم بگه کی بابا جان تو پدن علاوه هر روز ویدیو کنی 500 چند هزار ای کارتای خودش زنش میگه یا من نگرفتم یا من کار ندارم و یک اکای رستم لنگری گرفتن در چیکار کردن در ادمکتو سپورت و یا بارست خچو جواب دارند هر یک سوال ای مردم ای برادرو من به خاطر خدا کردم به خاطر کامران برادر میکردم کلیه تاجیک متاسفانه نمیدونم در چی گپه کسی گپ داری سر استول بی بعد ایمن دیگه اچوت نمیبینی در حالتی که اولادش جمع نشوه آدمای بوارش جمع نشوه ایمن از چوت نگیرن بیای اچوت بگی بعد ایمن بعد اکران میبری چیکار میکنی بکنی خدا همه ما را برای راست هدایت کنه ولی گیریا کسی که من یا رول تو نبود قور بالا نبود شاعر شده مردک کوچک شاعر میشه شاعر شدی یا شعر خوب نویس من دچکوی کردم به خاطر خدا کردم حتی ای دچکام لنگرول میگه که دچکو کار کی اون چیکار کنه زون کوتاه کنه گپ زدن نتونه ما اگر تاری میگفتم در لنگری میگفتم ای لنگری با جای کردم که با حالت زن فرزند مخورت کرد لنگری من گفتم به خاطر خدا من میکنم اون بیگزار حقارت کنه روز بر ما سر استول گام بزنیم پناه تو به خدا کسی فهمید نفهمید السلام علیکم ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз дӯстои азиз хеле ки шумо дидед наяввал то охири навора ки акай бобоҷон ачотошота дашанбезисти ва звербанка ҳамаша падробна ма шумо дафаҳм монд ва ма чӣ ки кори кардам ай аввал то охира аз барои худо ба хотири бародарам кардам иҷа фақат нафарое буданд ки дар байни дар омадан фитна андохтанд бародарои мо бисёр бовар карданд мақсад нобоварӣ бисёр шид ай ҳама шумо хоҳиш мекунем ки ҳар коре мекунед намекунед аз барои худо кунед аз барои худо кунед ба худо бисупоред чизе буд набудина дар рӯи экран баромад ҳама шумо диден кадом сум куҷо рафт каҷо нарафт ҳамаша диден ами ба факти далел ҳар чӣ ки буд ман ами барои душанбестӣ чанд рӯз задам барое ки ман худам дар россия ман дар вернус равон кам дигаву дигар кор якчанд рӯз барои аму дертар шид ачотучот худо ниябонтон ман навораимон деҳқониян бахшиш ки дурози бад шид خدا ما را برای راست هدایت کنه. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз умедворам содим саломати хубин иншоллоҳ имрӯз сухан меравад дар масъалаи зубори куллияттаҷик яъне ҳоҷи комрон бародари азиз хуб гӯш кунед бо диққату охира баъд мининӯихта яъне фикрҳои худтона дар комментария бинависед
хуб саршавии збори колия чӣ хел сар шид ва чӣ гуна анҷом ёфт. Нигоҳ кунед дӯстои азиз, вақте ки колия таҷика қапидагӣ будан дар сари суд ана хоҳиш мекунад ки збор кушоянаш ва мардум ёрдам кунад то ки мақсад ягон кӯмаки шава барои бироварданаш. Ва ҳамин хел мешава акай бобоҷона мегӯяд ки картаи оила мамонед Сбербанка ва Душанбесити падар мамонед. Пас яи суд акай бобоҷон занг мезанад падарашам мегӯяд ки колия таҷик ҳамин хел гуфтагия бачатон мегӯяд ки ман намефаҳмам карта партара, ман чӣ медонам карта парташ чия мақсад, ман намедонам. Ана мегӯяд ки ягон наздикӣ дига надорем. Бобоҷон мегӯяд ягон хештавор ягон чи нест дар Россия, худаш дар Тоҷикистон буд он вақт падараш. Баъд мегӯям додараш аст Абдуҷаббор. Хулоса ягон мара пайваст мекунанд дар группашон, видеозвонок гап зиста ватсапда. Баъд мара мегӯяд падар ки картҳо тамом. Ман гуфтам ки не дар кор нест падар, ман намемонам, гуфтам ман намемонам, ами чиз гуфтам проблема мешава. Баъд яди гапи дигам гуфт ки ноилоҷ, гуфтам хай майли, барое ки мо чандин сол баъд бародарӣ доштем, баъд нун намахр будем. Ягон гапи чап зиёдӣ дар байни ман ва Комрон набуд, то ҳозира нест. Рости гап, то ҳозира мо гап мезанем, хати ҳоҷи Комрон айдарун занг мезанад, салому алейк, 100%. Ягон проблема нест дар байни мо, ягон ақоратгӯӣ нест дар байни мо, ягон чи гапи зиёдӣ нест. Ягон то ҳозира дар байни мо ягон гап чап набуд, то ҳозира нест, мо гап мезанем. Хулосаи гап картҳоро мондем. Збора сар кем рӯзи 7 октябр ва рӯзи 16 октябр абети мо збора маҳкам кардем ва номероро алиш кем, мақсад номери Сбербанка паминият кем ва картара заблокировать кем. Хуб дӯстои азиз, нигоҳ кунед ки дар натиҷа 3 миллиони 359,000 рубл дар картаи Сбербанк ҷамъ шуд ва дар Душанбесити бошад 27088 сомонӣ ҷамъ шудагиаст. Дар боя борига хотиррасон мекунам, дар Сбербанк 3 миллиони 359,000 рубл ҷамъ шуд ва дар Душанбесити бошад 27088 сомонӣ ҷамъ шудагиаст ки амира мо ами сомонира ба рубл перевод карда будем 231,000 рубл шудаги буд. 231,000 рубл. Нигоҳ кунед бародари азиз ки ана хуб ҳамин суми ки чи суми ки мо гирифтем, кроми расход чи суми ки ман дар бобоҷон супоридам, бобоҷон бурдагӣ дар падараш супордагӣ. хоҳиш мекунам бас кунед, ами кунковира байни якдигар фитнаандозира бас кунед. Биен як муттаҳидшин, як камтар моро тоҷик мегӯям, моро дигар миллатҳо ҳам тамошо мекунанд. Хоҳиш мекунем ами обрӯе ки дорем каматам амира нарезонед. ҳар рӯз ҷанг разбор, ҳар рӯз ина ба фак дар як хелаш видео мекунам, ина ман ба фак гап мезанам, ина ман ба далел. Майли бародар, кӯшиш кун байни якдигар ҳалш кун. Чӣ дар кор темаи шумо, мақсад тематикаи шумо байни халқ дар кор нест. Кӯшиш кунед байни якдигар занг занед, чақчақ кунед, ҳал кунед. охи бародар, ганаҳгора пуска як кори кун, бахшиш барса, мақсад ё ки лезетска боша бахшиш барса, ами ба як тавофуқ биен ки байни якдигар дигар низо накунед, мақсад байни якдигар дигар даъво дар ютуб набуроред, якдигара шарманда накунед. хуб ба ин хели видео кадан ва дар ин хели чи ягон тамон обрӯи зиёдӣ намегӣ кун. Барои чи Сбербанки мара мудан основной мехостанд Душанбеситиро монан халос. Барои ки зани бояд картаи занаш мемонанд, дар сари суд занаш гуфтагие ки ана мада дар кор нестай, Комрон мада дар кор нестай, пускай бар ин бишнонедаш. Ина мегапа гуфтагие ба ҳамон хотир бачаҳо камтар дилшон монд. Гуфтанд ки хай Сбербанкшан аира мемонем. Падара пирсидагиян ҳамаша падар ана сагласават кард. Баъд картҳоро мондан. Марам намехостам ин чиза, марам намехостам ин проблемара, не ки хай сагласават кардан, мақсад розигӣ додан. Баъд ман картҳома мондам. охи бародари азиз, худоаматан нигаҳбон боша. Ба филм мардакои мефаҳмидагид иншоалло ки фаҳмиден. ва ин намефаҳмидагия ки агар миллионта видеош кун ки ва ин намефаҳма. охи ҳамата як борига худо нигаҳбон, эҳтиёт кунед ва дуо мекунем ки худованд тезсар мо дарони панҷара озод шава, бия сари устода бишнава, баъд темоша чақчақ куна, чизе аст нест, гап зана. хулоса аз ин ки диде ки Абдуҷаббор чӣ мега, туғри диде ки Абдуҷаббор ина чӣ гуфт, сум дар чанд қа ҷамъ шуда, чӣ хел споридагиай. баъди ин дига гапи зиёдӣ назанед, отчёти якам дуюм ҳамаша мебинӣ. ӯзи ассалому алайкум бародари азизам, акаса созем хубин алло хайр кунтия. бародари азиз, як навор дидем дар интернет, як блогер бомада видео карда, как будто ки хобиҷа мақсад пуле ки мақсад барои колия тоҷик ҷамъ шудагиай, ҳамин пула бародари азиз как будто мақсад то куҷо ҳақиқат дорад, то куҷо ҳақиқат надорад. дар инҷа падари колия тамоман мада дигар чиз гап зад, яъне дар видео тамоман як блогер видео кардагиай
360 градус видеора то додагиай бе асос, яъне ки хеле ки ӯ зани ӯра бурда буда иам асос надора то ҷое ки аниқ кардам фаҳмидам блогер ма намедонам чанд рӯз ира таҳқиқ кардага и видеора ҳамин гапа як ҳафта шида таҳқиқ ресам санҷид ресам вақте ки як каса навор мекуна ай пеши одаме ки кар надора кира видео мекуна ай пеши як бор бояд бигзара лишна ма любой каса видео мекунам одами дастойни боша зангиш мезанам курсиш мекунам то что мақсад рама видео кардесам навод кардесам ҳамин ханам ки проблема иҷо чӣ гапа яъне бохабараш мекунам вақте ки агар ҳамин одам яъне ки мақсад кар касе ки набоша саркашӣ мекуна зурӣ мекуна сраза видеоша мебуронам хати вай ман ҳафтаашта мекунам яъне ки одами дастойни гӯш мекуна гапа ду тарафа роҳи ҳалла меёва яъне бародари азиз ман чанд тарафа кофтум яъне ин чиза то ҷое ки медонам ин блогере ки дар бораи колия видео кардагиай на зани колияра дидагиай на зани колияра мешноса на ягон ҷо мақсад как гуфта бурдагианша рафтагиан абе ки чи гапои дурӯғ беасос бародари азиз ба ҳамин хотир чӣ кардем ки ман историс кардам гап задам гуфтам ки пеши бобоҷону лангарӣ мерам барое ки ман пешакиёра занг задам ки чӣ гапа иҷа бобоҷону лангарӣ яштан гуфтам ки иди бе иҷа думо пула гуфт падар гуфтам пула да падари колия чӣ ба надодем барое ки падари колия мана гуфт ки навори падари колиярамон Вале бародарҷон. Вода ҳамин видео кардан наркор. Барои кира видео кардан наркорай? Барои бачаам Ҳоҷи Комрон Колия Таҷик. Чикор кардагиай вай? Вай мана мақсад видео кардан збор кардан одам мегирем гуфтан адвокат ина дина сари судуш буд адвокат надошт Пула гирифтан чикор кардан? ина пула чод надодем 250,000 ҳамагӣ пул додагиам мақсад ина ман ҳамин одамда бовар карда биромадам ки на галасавой навистум ки эълон ки ои бародарам гуфт ки оли як фикр карда бинем Хоб, номи шуд чиай бародарҷон? номи ман Шӯҳрат ман падари ҳамин Ҳоҷи Комрон мешам Хоб. мақсад ина ҳамин худум мерам исулсу сари суда занг мезанам ягонта телефон Шумо дар куҷоен акай Шӯҳрат? ман ҳамин метро Люблино да Ман шумо дар як адрес роӣ мекунам мебиёен? ман ҳозир рафта мумкин натонам ببینم دیدن برای بچه‌ش не мақсад мерам ҳозираш да ҳамин се танавера да ҳамин ҷай черина передача рӯй кардем да турба дай нигоҳ кунед тағои нигоҳ кунед мисол барои як навор кардан мисол мардум яъне мисол барои ягон уно барои зборкуно пула партагӣ пула ки гирифта гирифтагиай ин пул дар дасти ҳамин бобоҷонай рустамай авдуҷаббори занг гирифтасай черо шу телефонаи намебардора аки ман бобоҷон нашудааст амаки як дақиқа пауза кинем ма гал занам иди бег мана тестар мефаҳмам не бе акай фахриддин як минут беста як минут акай фахриддин як минут бест нигоҳ кунед не акай фахриддин хеле як минут бахшиш ака як минут хаб кака акай Шӯҳрат нигоҳ кунед ҳозир пула бобоҷон гирифтай абдуҷаббор гирифтай бо рустамаш кияй во киян абдуҷаббор рустамаш кияй ҳамин рустамшам ба телефон ба ман шинох шудам қати ҳавайояй группаи ҳавайодай ки овардагиай вая намедонам аз картаи бачам 287,000 синимат кардагиай 300 дига ҳавоилаш гирифтагиай ки мо ҳамин рӯз мебурорем мақсад ҳамин Комрона ҳамин таира неста ягон кас нест ина суд бе адвокат я моҳи дига тафо зад ҳамин бега бачам гуфт дина ки бачаҳоя гаузан видеоя сард киям гуфт ки дар куҷо туғри медиҳам мо мақсад чике фаҳмонем хоб адвоката худам давода дорам пула 300 мега 250,000 ҳамагӣ пул додагиай пули хидмона гирифтагиам мақсад ана дар збор гуфтагиан чанд қа пул ҷамъ шудагиай дар збора закрӣ кардан ку чанд қа гуфтан ҷамъ шудагиай 3343 гуфтан ина распечаткаи банка Авдуҷаббор гирифт дод 4,670,000 ҳамуҷа ина парк кофтагию ман ана бо душанбеси тиша оли умуман
шоктовкадаги нестам. Амаки меган халос. Амаки ма як маълумот темиди берда иди тестар мефа иди бе гӯш кида. Ма бобоҷон ёда занг задам и як моҳ пеш буд и отаи кола дар Туристон буд. Гуфтум пул кани гуфтам пула да амаки кола додем. Компютер ки пула ай картаи Абдужаббор симат кардан да амаки кола додан. баъде ки мо мефаҳмем амаки кола тамоман пула дидаги нест ягон гап чапа намедонам пула бобоҷон качи лангари симат мекунанд качи унао бачаи дигари Абдужаббор секаста дасти кадом меда метиҳанд какбута ки дасти кадом меда истодаги амонате у одам какбута хиёнат намекунад анакоз на бобоҷоне на лангария на инаи Абдужабборе тамом ҳама шӯи хулаган и бечора мусафир даббан мондаги намедон чӣ кунад дина шарҳои беҳтарин шӯҳратай касе туда суда в итоги на адвоката на пула ина мардак айкартаи кола чанд сад ҳазора стимат кардаган ки адвокат бегирен гуфта боз бора пулша гирифтаган дар ё 250 та додаган тамоман кати ҳама шӯи худаган ягонташ телефонои ман намебардорам тамом ма дибек дода лабай ой дибек лабай тол панта дар додаҳа бардори худ монад ки ма ба ҳамун пули худам даводав мекунам о шери нарай бачам ку шери нар мемона пули худчон ай худчон халда тамом буад я лаҳза ки нигоҳ кунен таткии тағоӣ нигоҳ кунен шумо адресотона роӣ кунен мада адресотона ман хеле миём пеш шумо мана гӯш кардесен ай пеш як суҳбат кунем яъне ки ҳадаф чӣ ҳадаф ки ӯ пули ки шумо ӯ ҳамун пули ки ҷамъшудагӣ пули шумоа барое ки пула муҳоҷиро ба хотири мақсад мисол об дидаи ҳамин падару модар нареза гуфта ба хотири оно мисол фарзандош саргардону сарсон нашавад гуфта и кора кардан гӯш кунед инҷа чӣ кор мекунед шумо адресотон роӣ кунед ман мебиём ай пеш ҳамун мақсад чек пекора ҳамаша доказатора роӣ кунед мо ҳаракат намекунем видео кунем мо ҳаракат мекунем пула бигирем бутем шумода агар ки масалан айпешон нигоҳ кунем айпешон мегзарем агар ки пула додан соз пула надодан инами бегаҳда видеора сар метем мешава ҳамхел шумо адресотона роӣ кунен адресотона мада роӣ кунен шумо амаки адрес ва дами идибек парсен идибек пеш номер бия касон дастгирӣ мекунад шумо хоб алло нигаҳбонтон бошад майли алло нигаҳбон хоб ин навори падари коля буд вақте ки ин чиза ки гап задем гӯш кардем бародари азиз мақсад гӯш кардем чӣ гуфтед сайёб ин чиза ҳами гапа ман лангариву бобоҷона гуфтам ҳардушон гуфтанд ки не хел нестай падари коля тоҷика ногуфта намонам бародари тоҷик акай фахриддин мара дававит кардаги буд дар группа кардам гап задем яъне бародари тоҷикам гапош ҳаста ман охири видеода мемонам ки яъне бародари тоҷик чӣ гуфтагиад бародари азиз ҳозир ман омадам пеши бобоҷону лангарӣ қобиле бародар Абдужаббор пеш ҳами омадам ба додарш гуфтам дар мисол видео не ки ҷиян шай бародари азиз ҷиян чиш мешавад шогирдиш карочи шогирд ша яъне ки падари коля мега как бута ки падари коля дар видео гӯш кардем чӣ мега ки как бута ки мақсад ҳами бачаҳо мақсад пула гирифта хӯрдагиам бародари азиз ҳақиқата ҳар кас ки пишти як каса мегира аллоҳ хору залилш куна ва ҳар касе ки масъалаи пул қати яъне ки ман пула надидам намедонам ва дар ҳамин ҷо одамое ки бидан ҳозир мақсад ҳамун масъала қати гап мезанем бидан чизе ки шинавидам реални ҳамун чиза мехоҳам ки гӯш кунем хуб салому алайкум хуб ҳама чизотон реклама накунед тарафа бигиред хуб бародари азиз бобоҷон лангарӣ бародар худ Абдужабборон хуб видеора ман дидам видео то што гапои отаи коля гап мезана видеода туғрӣ намегира гапое ки шумо гап задаед тамоман туғрӣ намегира дар гапи ил яъне ки уже се гапе ки дар ман ҳаста 4 гап яъне дар ҷа бародари тоҷикам аст яъне дар ҳамин ҷа мақсад гапи бародари тоҷик қатъи гапи шумо туғрӣ гирифтестай но дар инҷа гапе ки мақсад видео кардагиай қатъи гапи отаи коля ҳамин чиз тамоман туғрӣ нагирифтагиай отаи коля мега ки навора мон бовоҷа гӯш карда шуморам гӯш кардем ки чӣ мега мега ки
ҳатто мега пуле ки худш ай картаи занаш мисол колия додагӣ буда ё ай картаи колия симат карден ҳамура битен мега ман мега даъво надорум мега ҳамин пул дар куҷои ҳамин пуле ки мисол ҳамин зборда ҷамъ шид ҳамин пул дар куҷои оҷо бангарӣ. خب ما بیا گپ زنم. السلام علیکم دوستان عزیز. منم بالا گپ زدم. یکی برادر مهربان هر چی کردیم از باره خدا کردیم. این برادر ما هست در مگر هر کسی در اون جای باید در پیش گپ سخت نمیزنیم. چی گذشت نگذشت پس اکران چی گفتیم نگفتیم والله قسم نمیخوام تکرار کنم بشنوم دیگه. مقصد از این از باره خدا کردیم. 3,343,966 روبل من از بانک جمع کردم. 26,000 سومانی در دوشنبه سیتی. همین اچوتا ما سپور دادیم در همون حالت سپوریدن. این سومای دوشنبه سیتیش در این برادر بدن بگیم زبیربانک سینما کردیم دمان همون شب کارتری برادر محکم کرد 3,343,000 ما پول اچوتا پدرش سپردگیم نوارا گفتی خودت که بمون نوارا ببینن навор дар дасти падари колия додӣ پلا دادم نخودت بمون нигоҳ кун ҳозир шумо падари колия дар видео ман қатима гап зад ман сиёнкаш кардагиам мисол ай боло этлан ки и доказат чава мардум ки действительно ҳамин пул гиҷош дага худат падари колия дар пул додагӣ 409,000 дар дасти чӣ далел дорӣ اون ویدیو را خودت ببین ببینی ҳамун навори ки ҳаст ҳамун пул додагиша اون همون پولم خودم دادگی از همون 3,300,000 я меёд ҳамун наворам брава камтарак ҳамун навор камтар брава هر دیمون کانال کترونه هر چی میمونیشه هر دیمون پدرم گوش کنم فقط سوالاتی جواب 3,343,966 از بانکی چی میگن میراتون بچه همین قدر جمع شد اچوکی مردم خوب همین قدر وایش که بعد خداوند کامرون که دومد سوکتاب اینا باید خود چونه همین قسم در سیمن دادم من همین قسم 2,920,000 میدونی در کیلو دادم پوری هم آدمی که باید کامرون رو کنه فهمید پدر دیدم اون پوری بله 191,403,000 راست خودی خدم شد دفعه سوکتاب کردیم نداری ورق نمیشتم پوری نیستم اوجا لو ما گپ کانکریت نکنم وزن پدر جون نه کانکریت نکنیم اوج من سروسمایم 250 کیلو 350 айда сихат маблағ гирифтам мондагиш ка баъд паспортотоно баъд ҳисоб мекунем немайли ҳамин чизе ки нақ ма дар дастум гирифтагим ҳамин сони тамом ҳамин қадар сум буд 3,343,966 2,920,000 дар фалони додем рӯшанагирам хуб 191,403 аз худо иҷа ҳастан ки баъд ҳамин одаме ки гумад метиш ҳисоб менависад правильно همین حساب خراب می‌کنه. باید راست‌پیکر کرده تو 4,670,000. او 4 میلیون ها باز گفتم خب برو مات صاحب کارت میدونم و همون بودم. همون انا برای همین من نخ گرفتگی من پدر جون روش ما دیر سیدم خیلی کردیم دیر کردیم. پدر جون نگذار خوش می‌کنم. همین قدر سوم دامن دادن 3,343,966 دادن. یا اوجابور دادگی. یا کل یا کاودو دی خدا بلنگاری یعنی کی اچوت سپردگی توش که 4 میلیون اونجا برمد دومده هم خاطر اونجا بعد من میدونم اون آدمای اگر در کوشو من حضرت من فکری پول نه من بچه‌م برو پدر جون بعد همه چیزی گرفتگی من ماستاکی من گاب بزنم سوالم نجات تمام 2,920,000 رو دادیم دوده خوب 190 یک جوابی برای خودت میگی ما نه من داخله نه هم شما دا ایمیل بدو شما دا 191,420 روبل 403 روبل از خود خواهد است تو نیز نشتگی هنوزی برای وقت 232,563 روبل از 600 دادم 150,000 دادم کو ای همه 232,000 شم نه 17,000 چند دیگهش ای اب جبر بود اینه 17,000 چند خوب از من همین سومی من خلاص نور شید همین نورش همی کی پدر جان نه 250 150 نه ایده سکر نه ای کدومی تای من یا نمیخوام مولی من حاضر تیا دوته من همین آدما و بودم کارا بود کنم پدر جان عزیز پدر خوش میکنم همین صبر کاری الحمدلله هم یک شب صبر کنم آدم زنیگاه دارم یک لحظه پدر منم کاری دنیا دارم وقت دیدو کردم برای شما پری آدم هم من دیدو کردم یک پدر عزیز همین قدر گرفتی برای که اب جواب گفتی سوما با وجود بیار وای گفت خدم یا اچو نسبت گفتی نه هم سوما من بده خب اوه شب تو میکنم با ای 231,000 اینا 38,000 از خود خودش که اچو خودش میسپره 10,000 اون دادمت که ای بچه گرفتم ابراد ندادش سهریه ای کسب رو بله 159,000 دیگه در دست شما دادم مثلا بله از همین نرسید 6,000 چند سوم توری دیگه شید
خلاصه 6000 چند صبح میاد 65000 شما رو میدادم 150000 60,000 امی صوبتوات روی سفید شما از ما گرفته کی پدر عزیز 250 پیروز 159 پلوس 159000 و ایش میدونم چند شما باشه تو بر آبشی کالیتی پلوسی 159 برابر 409,000 اما گرفته 409 توری پدرجان به امضا کنیم این امضا کنیم خب های برادرجان خدا شاید شما شاید که آدمی ایده الحمد شوید کی هم یه خبر گرفت تمام اینو چند وقت که 03 011 2023 این دوستان سیام کشکا پدرجان یکم کمدی امو باشه بخشیش پیدیم حسن فیل مهمی ما در ما برادرم گمارن من تا روز آسان در برد پدر فقط آمورای با آمور یه باید شما میتونی او یه باید شما میتونی خلاص باید شما میتونی خب گابزان خوب نوارا گفتیم حکای دیگه کی دید اختان ببینید دوستان عزیز من اهم 3,343,000 من از الله خواستم از شما خواستم همین شما بازارا و دیگه تمامی ببخشید همه بلاگرها تمام جوش شکمال کردم که تو همین نوار کنم پاک کنم استوریز کنم سوم جمع کنیم ما از هفتم چیسلا تا روز 15 سوم جمع کنیم همین سوم просто اینجا کم ترک نمیدونم کدمی سویت شد و سراسیمگی کردن می‌آلم خلاصه از این که 409,000 من دستی پدر کجا دادگیم نوارا نختون دیده از همین 409,000 231,000 از من است از همون سومی 3 میلیون چند سوم 191,000 چند خریدگش وای راست خودش دقیق دادمو های ادوکات برا اینجا برا اونجا خیر از خودش بسیارشید همش خچه دادگیم 2,920,000 سادسی ما اکوی که دیدی خود بچه میخواد درسی همایان که 2,920,000 دستی همی اکایی که روزی گاو زده در همی جا دستی همون دار این پول کای بگردم ایتان شنبه انشالله باید من سوما بگیرم در دستی بابای لنگری بسپرم و اون شخص بابای لنگری گاو میزنم خب یا لازا بردار عزیز یعنی یکی نگاه کنیم بردار عزیز ما اینجا پشتی یگون زوتا نمیگیرم ما چیستا میخوام که حق به حقدار برسه خب نگاه کنیم که پدر کلیا وقتی کتی ما گپ بزنم میگردم میگه که ما پول مول دیدگی نیستم پول مول دودگی نیستم ما یعنی که یگون چیز با خبر نیستم والله بالله تعالی قسم ساعت 4 شب رفتم پدر کلیا را ایدامدید یک گستیسه خنک گرفتم آوردم من پسزنیشو نیستم که گفت که گاج چوی دشمدگی نداشتیم گرفتم آوردم این شاهد خدای اکای صبور دموشین آوردمش جای گرمک آوردم نون چایش دادم بمینت و سوم نبود این دادم 10 سوم گرفتم در کیسه‌اش دادم گفتم که بعد از سوم مینوس میکنیم خلاصه از اینکه دادمش در نوار نشنا میگه که من پیش کرده داده سوم نداده به سوم گشنا و داش نگشت من که گفتم بخشش دیگه خب برادر عزیز نوار دیدن که نوار پدر کلیا دیدن که میگه که ما پول مول دیدگی نیستم پول مول دودگی نیستم ما گرفته گشتیم که گفت که عبدالجبار باباجان مثال انا لنگری اینجا یک کس واسه نام یک روسام اگر یک روسام اینجا یک روسام هست مثال اینجا هست مثال جمع دیده سه مثال ما اینجا گپ زدیم هم مرا مقصد ما فهمیدیم اینجا همش دکازات قطعی اینجا همه آدمی سریوزه یگام کس واسه جاکا هستن همه گپ چیستن همه خیلی یگام کسی یگام کس نه زاسل کسی نه مجبور کردی سای برادر دیگه یا واسه بگم نه برادر دو بوشی سای نکنین برادر عزیز نگاه کنید که وقتی اوتای کلا دای جمع گردم میگه که نمیگه پول دادگی نیستن و این ویدیوی به وجود دیدن که اومدگی پیش به وجود به امضا کردگی که یعنی پول گرفتگی برادر عزیز مثلا 400,000 گرفتگی خب ای برمیاد برادر عزیز که اگه من نمیدونم مقصدش چیه هدفش چیه ما پروسه خواستم مثلا من تلفن خط میخواستم بکنم لیکن چقدر باید خیلی نلیچه اومدم گپ زدم که کوشون رو روشن گپ زنیم آدمایی که میگردن میگن که کارگویسو اگر که من خطی نو مقصد پول گرفتم تقسیم کردم یا مقصد یگون مقصد مالی دنیای به ما رسیده باشه همه اولو خور کنه همه آدم را که اگر یک کنگه یا که پول دیده باشم یا مثال وای کرده باشم حاضر همین اکا میگه که بدانشتن و مثال کشت اکرانش بگن خودشون گفتیسیان که پول روزی یعنی که اگر همی پدرش
хеш табору шиносош мақсад даҳо каса дар ҳамин кор хуш намекардан, кор ҳалшаванда буд, будшаванда буд. ба хотире ки кори мақсад медонем ки кор мисол миса чиқара як кас боша, агар мисол кор ҳалшаванда ду кас боша, кор камтар вазнитар мешава, се кас боша бо вазнитар мешава. ё ҳамин касера ёфтиям куш кардиям то ҷое ки ман фаҳмидам, яъне кор бо вазнину вазнинтар шидаги, пул ягон ҷо шидаги нест. Ба гуфти ҳамин бародарое ки ҳамин ҷо шидаги, мисол лангари фаҳм ман ҳамин ҷо шидагиам, пул ба як гуфте рӯзи душанбе мебиёд дар дасти бобоҷон мераса, яъне ки мақсад ин чиза пул дасти ҳамин одай, пул ҳаст, пул нақ будаги бародари азиз, яъне пула дар дасти одами корбутун додаги будиям, кора пеш бурдеса будай. барое ки кора ки мақсад худшон ваз мекард, кори худшон ваз мекард, яъне мисол падари коля гуфт ки ман беғайриси ҳеҷ кара мақсад гап задаги нестам, ман туда бовар дорам, мисол ина бародари тоҷика гап задам, ту одами боварӣ тии ман домро таёфтам, гап задам, тарафи ман гуфт. ҳамин гапа бо мақсад тарафи мо блогери дигар гуфта будай, чандин блогеру да бурмадагӣ будай, айнан инами блогерро шӯриш да андохтагӣ, ҳамин корларои махомота анам шӯриш да андохтагӣ, кор вазнину вазнинтар шидагӣ. Гап завуҷо як дӯстони азизам момента фаромӯш накунем, бародарон нагам ки пул да нест озми видео мақсад меброя, баъд он то рӯзи душанбе васанави чи менад, пул да одамои дар кориян, ё бояд сабр мекардан, ин кори юридически худтон медоне ки чӣ қадар мушкил аст. ҳар чӣ кардам ба хотири худо кардам, тизек буд валлоҳи биллоҳи дар калбаи ҳалол мом парвардигор хор бигардонам, фарзандома парвардигор агар шал бигардонам, агар ҳазими суми фарзандои колия ки ҳамин мардоме ба хотири колия ҷамъ кардан як рӯбор ба фарзанд дода бошам, ба хотири худо кардам, ҳамаша ба худо споридам, маблағи 2 миллион 920 ҳазор ки ҳастай дар дасти ин бубои лангарӣ меспорам иншоаллоҳ, ба ҳеҷ ка кор надорам, аз барои худо добош худом гап зани. Салом алейкум бародари азиз. Бародари азиз нигаҳ кунед. ҷоҳои шастае ки мақсад буда ака бубоҷон гап намезана. Шумо мара медонед ки ман як сайраи дангалиям, қопал ҳамин гапа гап мезанам. То ҳамин рӯз ман ҳамин кор да вапше лезид кагӣ набудам. То есть айдурӣ тамошо кеса буду ки мақсад кор чӣ хел рафтесай, чӣ хел кора пеш бурдесам. мо қанномарди нестем ки кор як бародари худмона пеш бурдесем бигирем сӯша бихӯрем. Мо дар ҳаёти хеле номард нестем. алҳамдулилло ман кор мекунам, ман алҳамдулилло ба хидмат ҳастам. алҳамдулилло. хоб бародари азиз нигаҳ кунем. падари ҳамун инсон омад, барои мора падара мо эҳтиромаш мекунем, омад инами ҷои анами идибек дашиш, ҷои анами дашиш, ман ҳола унав дашиштагӣ будам. ман гап задам, ман гуфтам ака гуфтам, барои чӣ гуфтам мехезӣ дар блогеро худат мора сиёҳ мекунӣ, ҳаромхӯр гуфтеста, чӣ факт дори худат ака, факти худат чия, ина мара бугу, агар дилат ай бача дур брава, и гуфтим ке гуфт бача май гуфт. ами хел бад ина бачаш гуфт, гуфт бача май давҷа наму, лекин ман агар гуфт ё гуфт хурдагиам гуфт, и гуфт туи кадеса бапли ҳамин как гуфта, бапли ҳамин збори колия как гуфта, и туи кадеса дар он видео дидед гӯш кардем. бале нигак анаму видеое ки ҳози гап зеста бобоҷон па факту ку ҳамуҷа бача мегава ханда мекунам ҷаро гӯш кин ҳастай. нигак кунем бародари азиз. гуфт бача май бо дар миҷа шиштагӣ вақте ки ман гап задам, оромона қатӣ спокойна гап задам, хест ба хонаи ҳалолаш қасам хӯрд. ба хонаи ҳалолаш хест қасам хӯрд ки ман дар ягон блогер шикоят карда нестам. ман гуфтам ака гуфтам, қасам нахӯр гуфтам. қасам нахӯр гуфтам. мо нафаҳмидем ба ин дараҷаи хеле кор мешавам. ман алло шоида ман вақте ки эҳтиромшон мекунам, ман записшон намекунам, чишо намекунам, ман просто шиштим гап задам. ман гуфтамш дар ҳамуҷа даже гуфтагишам ҳатто подтверждат кард, дар ҳамин ҷои ман як запис дорам, подтверждат кард дар ҳамуҷа ки ҳо ҳамин хелбат қасам хӯрд дар бари нигах бачаи қафа ҳамон кас будак ё набудан ман будам, бачаш буд, иш буд, ина и буд. я момента ки падари мира, падари худат мира, мо чӣ запис менем дар як момент мо просто мо пак ҳурмати эҳтиром мавра гуфтам. мисол ман лиш дар вақте ки худат фаҳмидай ки ай пиши шумо гап зада гаштеса, бояд ман чӣ кардем со ҷои запис када гирифтай ку тои дараҷара нарафта буд. одамизод ошибка мекунад. мавра просто шинондаш, ман гуфтам ака гуфтам, алло шоида бародаро, ман гуфтам ака гуфтам, айниё самниват садори мада бубро гуфтам, ба худо гуфтам, дар куншон пома мезанам гуфтам,
шумои хеле фитаниёра бесои хиёнат менамача гуфтам дарё самниватса дори мада бугро гуфтам олон ки ман ҳамин кор дам нестам ман просто ҷамъ кардам додам дар дасти шумо албатта ки ман дар иҷа ответствен як гӯшаашта ҳастам ки сум ҷамъ кардагим не ки гуфтам самниватса дори мада бугро гап за гуфтам ту ман худам видеошон мекунам ту барои чӣ гуфтам дигар блогеро да меброем қасам хурд ки ман гуфт набромадам баъд роим кардам доказат кардам гуфтам ака гуфтам аз худо битарс гуфтам гуфтем хорошо хотири калонтар буданаш темара закрит кам бадан акое ки бадан ҳамиҷа ман давнои темара мехезондам не ки ман истодам акое бадан ки гуфтам бобо лангаре ҳамин кор мо эҳтиромат мекунем илтимос ин ҳамин кор мақсад хушрӯ ба анҷом бирасада ман гуфтам гап нест ман эҳтиромтон мекунам да се бор намёк ши кали клиториш меган чиш меган гӯшкумара то бахшиш напирсӣ миёй дар москва иншолло баъд бахшиш мепирсӣ агар напирсиди бахшиш ямину кияи кали клитор амо рустами кар ҳамин блогере ки видео гӯш кун ҳамин пеш ай видеора кардан қати ягон кас гап зад қати ягон кас гап зад занг задагӣ як ки чунра кали клитор гӯш ки рустам ман хта на мешиносам намедонам манро як шояд як 5 сол пеш буд 10 сол пеш буд 7 сол пеш буд ман наворота медидам наворота ман ягон ҷои баҷо нестам намешиносам мақсад ки ту мисол чити як наворота дидам як навори хайки газем пиштигирӣ мешавад гӯш кун да то ин чиз қатир хайп нахав дуру дароз намерай яъне ҳадаф дагар ки хайп кардан бошад дуру дароз намерай вақте ки як каса навор мекунӣ пеш ай навор кардан занг бизан қатишон ҳамсӯҳбат гап зан ёке ҳамун гирди навота ман намедонам гирди навот чияй не ки ба уверенам ки миллион фоиз мегӯям ки номерои мара доранд ҳама блогеро қати дори связ занг бизан номерора биё связ буро гап занем ку ту мақсад ҳамин видеора ба чӣ далел кардагӣ агар ӯ қадар ғайрат дошта бошӣ ман иҷа пишти ягон каса намегирам просто пеш ин навор ман иҷа одамои калон киштагирдан одамое ки кора пеш бурда ҳисабдан ин гапҳоро ки шинавидам хеле уверен гап зада ҳисабда ба ҳамин хотир агар ғайрат дошта бошӣ биё занг бизан гап занем хеле видео мекунӣ ку агар як видео як гап безани видео мекунӣ ту паҳад охи ахиз я ҳаромхӯр я беномус я даюси ки паҳад мебуред охи қимор зада гаштагирашеси ту куҷо мебуред ай ҳароми ҳалол гап мезанӣ шахсе ки ай ҳароми ҳалол гап мезанад ӯ шахс аввал хича тоза мекунад фаҳмидӣ ин маънеро надорад ки як каса мегирӣ пас мезанӣ як каса боло мекунӣ як кас зангт мезанад сразу мегирӣ навор мекунӣ ҷавобгарӣ дорад ту намуҷа наворо дар ай қонунам гап мезанӣ мақсад ай мисол воровскоям гап мезанӣ мисол ай кучам ай любой ҷо гап задӣ дам навор ма табош кардам ман намедонам ту ки вабше ман намедонам инсон вақте ки як навор мекуна яъне мисол гап мезана бояд якта гап зана ту гап задӣ 4 намуд гап задӣ ай 4 тараф гап задӣ ай 4 тараф яъне ки мақсад қонуниам гап задӣ кучагиам гап задӣ мақсад ҳама тарафа гап задӣ намедонам ки ай мақсад просто барои хайпи каналат боша ман ҳамун қиморбозита бас ки наворои нормале ки ман тайёрам ки бо даҳо блогери бародар дорам ки ба аллоҳ қасам хеле ман ора рой намекунам соҳибшуса кунам хеле просто видеошон рой мекунам вақчон медонам ки соҳибшуса кунам наркоя рой мекунам видеои нормал мекунӣ агар паҳад беномус ту беақли ту чӣ кор кардеса ту одамора ту хеле просто шарманда кардеси на ба пош рост мехеза хеле мезани иша на ба охи нигоҳ кунам лишна ман ҳар наворе мекунам пеш ай наворам қати любой кас гап мезанам қати одаме ки видео мисол видеош кардесам қатиш гап мезанам навораи ман тамошо кунед записошон ҳастай записои любой чиш ҳастай мемонам доказат ки то што мақсад иҷа ягон нофаҳмоӣ нашава яъне мақсад чӣ хел бугум да ҳамон одаме ки шикоят мекуна ҳамоам одаме ки мақсад ҷиноят кардаги ҳамурам ҳама тарафа месанҷам дастканал на 100% агар ҷавобгарӣ дора як круг даме ғалтӣ хай баъд унам навота чӣ хеле кунам бихтара кард ки чӣ кор кардаги он хилит мекунам хоб бародари азиз мерем дар шиш идибек нигаҳ кун ҳамун одам вақте ки коргараш дар кор шуда буд мара занг зад буд ака гуфт як ҷо бишинем во бихӯрем мақсад гуфт як навор кунем як дастгирӣ кунем як вуручатам кунем ма як стройка гирифтагим ҳамун корма пеш барам
ҳамин блогер ин ами рустам ма гуфтам ака сад ҷони худо даст пеши бар любой время москва омадӣ дар хизматам барои кори худаша номрои мара ё зангам зад барои чи як бора пеш ма нагзашт ки ӯ лангари масад ё ки ака ё ки додар ҳамин масъала чӣ хеле ҳамин ситуатсия чӣ хел гузаштааста ки ман метонистам ки ҳамора бигӯм ки бародари немиҷа немхеле немиҷа немхеле бо видео ки чӣ кор хайп мекунӣ чӣ кор мекунӣ намекунӣ бикӣ но дар ҳолате ки бидон ки ту дар чӣ асос видео кардистай хуб нигоҳ кунем бародари азиз ман немиҷа умам шиштам ман уже давлени павлени ҳама баланда ман немиҷа умам шиштам занг зам утай кӯляра файродш кардам гуфтам бихез биё гуфтам таға гуфтам вале ҳама ё дар видеои ман мебирояд гуфтам таға гуфтам бихез биё гуфтам видео биромадестай ҳамин хел гапи чапа биё амира ҳал кунем ба хуби чӣ дар кор ҳамин хел илбаги немиҷа 1 километр ай ма дурай немиҷа инамиҷа 1 километр ай ман гуфтам биё меоем ба пешта бихоҳӣ ба пешта ман касалам яка то обрӯи мардум қати шӯхӣ кестай и даи дурун фитна дохтестен чӣ дар кора мекунам биё ма ин агар ту наёй ман ба пешта не ки агар ки биёй такси роҳӣ мекунем биё мешинем гап мезанем ҳамин фитнара бикушем дар кор нест ана ма пага миём ана ма рӯзи дига миём ана ма ихел ана ма ут ма дига чиш бигӯм вақте ки наёяд дига чиш бигӯм леки ма инамиҷа мегӯм мо иҷа бидан акҳои бидан бародарои бидан ма и гапа мегӯм и гапа ма мегӯм ма қати коля шинос шудагиям да ҳаромхӯриш қапидагишим шинос шудам чӣ ҳаромхӯриш сум гирифтагиай ман да ҳаромхӯриш қапидамаш қати шинос шудагиям а як бародар ман қати шинос ангари нигоҳ кун да гапа кушод равшан ҳамин ҳуи каде кушод равшан ҳаромхӯрӣ чанд намуд мешавад рафта ина айзуборҳо рафтагия не яъне ки ман қати одами хел шиштагиям яъне ки ман шинос шуданам айнист раз ки мо дар пешу қадр надошта бошем лиш нахидаш гашт гуфт ки ма гуфтам видео кунем раз ки ё мехоҳад ба обрӯно шӯхӣ кунад раз не бейдбек ба шаъни шарафи моро хеста пас мекунад хел гап неста бародар суми ки ҷамъ шидагиай бародаро суми ки ҷамъ шидагиай аллоҳ шоҳидай суми ягон ҷо гум шудагӣ нест ман пома дар куни одам мезанам ки сума мегирам мехӯраю ки расход мекунад ин сум иншоно ба ҳам рехдод иҷа акҳо будан иҷа бародаро бисёр ина пишти экранан мешавад ҳастан ҳолатое ки ман наметонам маҷбур гундо дар иҷа виши бародаро яъне ки иҷа ҳастан мо вақте ки обрӯи моро резондан вақте ки моро шарманда кардан дар ҳолате ки обрӯ аз ҷониби парвардигора аллоҳи меҳрибон бихоҳад дар як секунд шармандат мекунад чӣ хеле ки нами коляра аллоҳи меҳрибон дод бонахел қовш гардон кашид гирифтакаш имрӯз бародаро ман аз ҳар яктаи ту хоҳиш мекунам ба хотири аллоҳ ҳар як хайре ки кардем ҳар як чизе ки кардем бибахшенаш бародари азиз по факту ба доказат ман хел мебурорам куҷо расход шидагиай чӣ хел шидагиай ин сум дар сагарахонаҳо хайр карда мешавад оташ мегӯям ман 2 хона дорам 3 хона дорам ман хонама мефурӯшам ба чама ангари нигоҳ кун 2-3 хона дошта бошад чӣ 2-3 хонаша пешакӣ проверка накардем ки бироа хонаша мефурӯхт марди муҳоҷир худаш саргардон барое ки бародар зора каабад адаву наворе ки ин блогер кардагиа мегӯяд ки мо ваёра гуфтагӣ нестем барое ки нодида сума дид ридака хоб ҳамин пула дидагӣ ба чашм стоп барои худо назанашмо нагулакшмо дашто мақуратш кад инами ангари яки ин мегӯш ки як ҳолата ма айуда бо ахоратҳои безе мекунам гапсари яки мардак 10 рӯз гушнаву ташна гаштагиай бояд ту қад бадани худат гуфтесае ки мушкил худ бадани худ гуфтесае ки ҳамин мақсад яъне ноҳақӣ кардесае ҳамин одаме ки вақте ки пули ҳаром хӯрда бошад ғайрат мемонад вайда дига ягон гӯш кун хеле ҳамин пула дидем пул ҷамъ шуд дидем пула аввал салому алайкум достои азиз гӯш савол ҳестам баодар нигоҳ кун алҳамдулилла бале пула диди пул ҷамъ шид албатта пул куҷо шид баъд пула мо дар якҷоягӣ ҳамроҳи ака бобоҷон нами якчанд бародарга шоҳид буд мақсад алҳамдулилла ҳама акада бурдем бурдем амо акада масалан пасе канда бурдем сипоридем ки ай пай кор шава
با гарантия با факт далел гуфт ин кори шумо дуроз мешавад ҳамҷоне ки 100% ами якатуна меброем авиру 100% не ки ягон каса паткулучат накен ягон кас ҳатто падартон ай кор огоҳ нашавад ҳатто падартон нанаген не ки иҷо чанд каса бо хуш кадан не ки бора маҷбур кард кулия хидаш айдирун зан зад маҷбур кард нобоварӣ кард додвой кард ки чӣ гап рафтеса падар зан зад айдирун мара биген даҳҳо каси гара хуш кардан коран хеле иш дар иш задан ҷазиб кор буро бародари азиз навор дарози бад шид ман просто хеле ман ягон мақсад ягон ҳадафи дигар дорам просто хостам ҳақ ба ҳақдор бираса ҳақ ба ҳақдор чиста чӣ кара берем навори пештара омаде мнение ҳар се шависо яъне ки ҳар се ами агар иш дигар гап гуфта боша иш дигар гап гуфта боша иш дигар гап ягон гап боша агар шояд дар вақти рафти гап даба гӯш накард нафаҳмида бошум шумо худтон гап занем ки ҳамин ҷо ягон нофаҳмоӣ боша агар ҳамин заррае агар ки гапи иш аиш фарқ на агар иҷа бидонем ки мақсад гуноҳи иноай яъне ки и пула ҳозир лангари масад хел ба гарда гирифтеси правильно ҳами 3 миллион чанха 2 миллион 920 ҳазор и дар карта ҳамиқа ҷамъ шудагай не 3 миллион чанд қадар буд 3 миллион 300 я момента фромӯш накунем ҷа қайд накардем мо бо пагарус богам ки қайда пишти экранай картаи комрон 200 чанд ҳазор гирифтан баъд оилаш гирифтан ӯ сума 3 адвокат гирифтем якм хабида баровар 3 адвокат гирифтем якаш ба хотири ҳамун узбеке ки звук шудаги набудаи не торем ай хидму ҷамъ карем 3 адвокат гирифтем якча узбеке ки защиташ кунем ки депортасияш накунем мекунам ин кору узбек хидму кунем гарчанд ҷабрдида буд ай хидму каремш бехтаре ки комрона ҷа бо наган паставет карда буд вай адвокат гирифтем ки бо против комрон ягон чига дуруғ нага 130 ҳазор чанд қадар ям бешора дод астаткаш дар дасти буд бо 100 ҳазор гашта дод и хайр аз худо намуд мақсад отчёт дод хулоса аз ин ки ҳамаи ҳамин сум ҷобаҷо ба кори худаш рафта истода буд аммо мутаассифона бетоқатӣ кардан ман дигар иҷа гап дарам бисёр адибе не ки хаб кардам ба ҳамаи падара овардем падар шишта ман қоғазои парвижини чеки сбербанка овардам дар пеш шумодам гуфтам падарҷон иҷа даромаду биромадай мақсад ҳамаша хушу агар ки хоҳӣ аниқ дақиқ фаҳме ки мақсад чие даи рун варрақ бизан даромаду биромада бин плюс минус кун суми тоза меброя аллоҳ насиб накуна як касира ки як танга ин пул хӯрда боша бин хоб бародари азиз ман ҳамиҷа хулосама бировардам ки ҳамиҷа мақсад ман иҷа аввал ки бародари азиз иҷа бояд шумо гап занем не ки ман лиштам ман иҷа ма канали ман навори май мақсад ман хулосама як чиз хулосама бировардам ки иҷа дар бародари азиз дар навор падари кулия дар иҷа дурӯғгӯ биромадесай ҳақиқати кор рӯзи душанбе бобои лангари мақсад пул ки дар дасташ нахта мехед пула мақсад возврат мекунам ӯ одам мақсад уже кору ай кор ҷазир кардан корада ӯ ваъда кадай гуфта буда ки ман ин кора буд мекунам яъне ҳамин кора ягон кас хабардор нашава ҳама медона бародари азиз ки вақти кор яъне мақсад дар милиса ғалтид бояд ҳамин як кас бидона ки тоштам як будам пулгир бидона яъне ҳамун пулгир бирава ҳамун дуруна мақсад ҳар як кадомша камкам бита кора буд куна не ки мақсад 100 каса хуш кунӣ чанд қадаре ки одамо курси шуд ҳамун қадар аз худ калон мешава ҳамаи фикр мекунам ки дар ин вазъият ғалиягия медонам ба ҳамин хотир пул рӯзи душанбе дар дасти лангари ҷамъ шид гирифт мақсад навор мекунад пешниҳод мекунад ки тошто дистрибутира мақсад пул дар ҳамин ҷо ҳаста пул ягон дигар шудагӣ нестан чизе ки ман шинавидам чизе ки ҳамиро гуфтам ман пешакӣ ҳамин ҷо пеш ҳамин навора кардам ман гап зад ҳамин ҷо акҳои пуштагиам бо мегум яъне ки ҳамин гапа шинавидам ки дистрибутира ҳамин воқеа ҳамин кор ҳастай дар иҷа ман фақат як чиз дидестам ки дуруягии падари кулия тоҷик ин ҳамин чиза дидестам ягон чиз надидестам агар ки ман агар гапи гурӯбам гуфта бошам ман ба гапам уверенам ки ҷавоб метавонам ягон гапи дигар бародари азиз ҳамчун падар ман падари комрона мефаҳмам дар ҳаяҷона мақсад шояд ай сини сол рафтанаш ман пасаданиш нестам аммо ҳамиқа мегӯям ки аз ин угрожатам нест аз ин бадтар бисёртар накунам ки кор ин навора кини хидат партош агар шид ман аз скача дам дар ини хидма мепарвонам то халқ бибинава баъди ини хидат чизое ҳастанд ки мо намехоҳем бигӯем чизое ҳастанд ки намехӯрам бигӯем валлоҳ қасам барои бародар май вақте да ӯ чиқирия ки валлоҳ қасам намехоҳам ай пасаш гап занам бародариму бародарӣ ҳай навора диди
پل بگیم آدمی که پل دادش دیدیش پل تیم منم دیدی مقصد پل تو قدر دگی نیستم اب جبر اخیرا اکاونت پشت اکران مقصد مو یا جای دو دگیم که به خاطر برادر ما بکشیم اگر راست این خشید پل میون دادیم باباش میتیم پروانه روز شنبه سوما بگیری من سوم چی باشه بالا برمیگرده ما مسئله سوما گفتم مسئله سوم برادران همین برادران عزیز همین میخواهیم که مقصد همین خیرتون قبول شوه من این خگابتون میگم باید که همین سوم در یتیم خونه خیر کرده شوه خب نگاه کنیم برادر عزیز که ایران حجم این چنان که اجازه شیسته یعنی بچه خاطر روزی گپ گپ زده سایده بچه خاطر گپ گپ زده سایده لنگره که زده شیسته جانگیران بچه خاطر گپ گپ زده سایده که بخاطری که یک آدم شب و روز مقصد دمدونش دویدیان در بیرون در درون مقصد همه طرفا این شب آوردن و شواردن ادوکات شنوس کوفتیان مقصد یعنی زن زده با ای مادرشون ای زناشون اخورات کرده گپای بد گفته به همین خاطر ایو میخوان که همین پولا وزارت کردن بگیرن یعنی مقصد در همین مقصد صغیره خانه و یتیم خانه تقسیم کردن سه ولایت بله خب اگه ایرا با اگه شما تماشا ببینید شما گپ میزنه این منیای باباجان و بابای لنگری یعنی برادرایی که در قفا های مثلا پول خطی میشه و اون کارا دارن پروس خواستم حق به حق دارن یک سوال هر تا این چیزا تمام همین آدمو دیده سیان خب همین قدر زده همین ما برواردم نوارتون ما برواردم مثلا اینا با اون بروارن همین چی فایده اینا میگه که نمی قدر اینا میگه که نه زده سن صد تا میکنن یک تا خطوگیر میقپن خیلی این نمیشه مردم 360 گرادوس تو میخره همین چی فایده اینا که میسو میبره این قدر سرگردانی میکنه مردم اکش داد که ما فایده شو بگو بیش خیلی نه بشینم تو خراب میشه آره اگر کدوم مسلمان باشه برادر یعنی که میفهمه правильно اینا ما در دست ما در گروه کتاب قرآن میمونم که ما ایگون تاش ایگون سوم نگرفتم برادر یگون بار سوم موندگی نیست نگفتم که مرا دم قسم میته تو همین شخصیت هایی که من در کاری خیریه میرم او رکلامش و پرابلم ما یکا بله یعنی که همین زبور میکنی چی زبور باشه از زبور کن پول میگیره رکلام فقط پول میگیره من رکلام ما برادر خود حق دارم خراشو من یگون جوش در حیاتم یگون بار نگفتم که تمارا نمی قسم میته تمارا نمی خلق دست ما در بوله که تو خرونه برادر مسلمان باشین باور میکنین مسلمان نباشین ما دیگه یگون گفت کنم اوجان خود چی خوب دوستان عزیز یک بار دیگه خیلی برادر گفت قسم به پروردگار اما یا به خاطر ملتم کار شدم در طول حیاتم که 2006 من سرکار دارم از اولی بلاگریم که یک برادر 6 میلیون و چند خدر جمع کردم دست شکلتا بودن همون برادر 200,000 آوردن مجبور نگرفتم وقت از میترسیدم 20,000 پادپیشی داشتم چرس برادرها 100,000 شخص خودشون مجبور کردن برای سال 2019 بود یا 20 الله اعلم یک بار دیگه مجبوری پس اکران شتگی مجبوری 40,000 پرتگی می یک مادر که 900 چند 600 چند کار بود برزیو جمع کرد مجبوری در کارتن پرتگی هم چند سال جمع شدیدا نه این 900 چند تا بود زبوری که همین کردگی بیروز دکتر همین میگن که زبور را ساخته کردگی کتاب در بالای دست مونگی ساخته بودن شما میدونی یا نمیدونی والله قسم من ندیدم من چه ندیدم من نمیشه که همه مثلا که در دست سوار قرآن موندیم بگم نمیشه که همین زبور دیگه نشوا یک دوستم یا مامیت میگم خودت میدونی که من صغیره کلمشتم و پروردگار خواستم دیده که نه چی بود نبود روز کارخونه دارم که درآمد دارم مقصدم که مادری من 9 سال من در نوارم گفتگیم کسلی کشید دختر خونه منم در ما کم بغل بودیم من وعده دادم یوردم من اگر که 2 میلیون توجی که در روسیه از 2 میلیون 50 تاش در ماه مراجعت کنم از همه 1000 من خیر کنم خرسان میشم مقصدم به خاطر همین قدر است نه که همه را زبور نمین میلیون تاش می دای بین ماشینیکو می غلط دیدی چند بو نه که ما یا защита ای ماشینیکو نیستیم اینا صورت جو شدی من میگم اومد والله قسم رو دو آن خبروازی کشون دیگه کارم دیدمش تو پدر کرده چوی تا میگردی اکنون افیرش کردی دو که الحمدلله اجری واردن شو دور مدام اچا شاکرات سرکار باشه تو بتونی کسری چی میگی ایگو ماشینی که رو دو کسری در بیرون کشو والله قسم اگر اینا میدونم افیرش میگی خیلی همینطور میشه نگاه کنم و نگاه کوتاه جواب بده نمیشه که همین زبور اینا نگاه کن این قدر کمودی و پرابلم و این قدر شیسای
намешава ҳамин збора дигар нашавад нигоҳ кунда ҳамин збор дар ҳамин масъалаи збор лангарӣ медонем ҳама медона ки дар ҳамин ютуб беғарзи конкурс беғарзи збор ягон чиз набуд ина ҳама медона ва нигоҳ кунед чӣ хеле тоза шид ки ҳамиш ангушмор монд ангушмор ҳамин хеле вақти лангарӣ вообще збор намекардӣ бема гап занем бема гап занем ма айсо ай бриза задан мегем инҷо хайрон чай таом и хати рафтесай таом бuyur рафтесай ниякӣ дибек масъалае ки яне ки мегӯй ки ҳамин зборо нашава правильно ниyak бародар мақсади мнение худо чия дар мегӯй нашава мегӯ лиш дама ҳамин чиза зидум чуа бугу 90% машиника вақти рамазон мешава ман ин чизора ман доказат хати мегӯм ки ҳамин одамое ки 90% ки кӯдакои инвалид доранд 90%ш ҳамин чиза ранги бизнес кардагиан кӯдакошон алхали экран мебуроранд истифода мекунанд ранги магазин кардагиан кӯдака мо рамазон мешавад аҳамият ки чӣ қадар занготон бисёр мешавад ва чӣ қадар одамои хофизшам нигоҳ кун хофизшам актёршам рақосашам бевашам любой чӣ мебурад збор мекунад любой туш ман фаҳмидам нигоҳ кун мақсад ҳаст моментое ҳасте ки действительно ҳамон одам нуждаише хоб нигоҳ моменте ки ҳамон одам ҳамин химон ҳамин ман хидат мисол ба ҳама ҳамин одамои пушт барои чӣ раси омадагем нуждаишем раси омадагем ҳамин хеле эҳтиёҷ ба моли дунёӣ дорем омадаем ҳамин хеле аст алҳамдулилла алон муваффақ мондар на хай ҷои тоза алда кор кесам хеле аст хай пускай ҳамин одамо баъзешон чун ғайрат ба ҳаракат кунанд кор кунанд мақсад хеле дар ин кор зиди намефорад ман зид нестам агар честни буд ҳамин корора нигоҳ кун ҳамин корро ҳамин честни буд ин чизе ки шумо буромадаи мақсад гап занед честни буд ҳамин чиз охири кора дидед чӣ гап шид лекин як чизи дига ҳаст пайғамбари худомон ин қадар хубӣ мекард ин қадар чиз мекард сангш мезадад ҳамин хел аст ана яке аз бародароне ҳастанд алҳамдулилла бародарое ҳастанд акҳое ҳастанд дар пишти экранам дар тамоми ҷо ҳастанд ман ин чиза давно хостум баҳсш кунем мара фақат як савол мекард мега то ба хотири аллоҳ мекунӣ ё ки ба хотири идибек то ба хотири аллоҳ мекунӣ ё ки ба хотири бобоҷон ман дар ҷа чиш мегум ака ман ба хотири аллоҳ мекунем правильно аст мега ба хотири аллоҳ ки кунем сангтани мезанам чикорет мекунам бояд то дар раҳат бурай нигоҳ кун ангарида худат ҳамин ҷаҳат ҳамин дарбури збор чандин фребода ғалтиди якадаре чандин ҷода ғалтиди баъзеҳош ошкор кардем баъзеҳо ошкор карди баъзеҳоша накарди мисол пишти парда мондиша мисол нашид мисол ҳам чихел бугум да намешавад дига вай кард барое ки як ситуатсия ки ча касалиу мурдаву зинда мекунад намешавад мисол бурои вай гап зани ҳамин чиза дидаву дониста не ҳамин чиза дидаву дониста чихел мисол бо як збор виҷдон мебардад як збори дигаи мешавад алҳамдулилла ягон бор дидаву дониста накард хатоги кардагим хатоги аҳсои он то бечора гирифтаги шидаги чӣ мегӯянд ҳатто онам мақсад акай тармусилин набудан акай тармусилин гуфт пушон боре ки фребшон хурдем агар ҳамон рӯз шӯҳрат намевад валло қасам ямо пеш буд ман мегӯям зборш мекардам гура мебиниш иҷбе гура мебиниш нами рудаш дар бараш кашонд ми хедат мебиниш ку то дигар тоқат намекунӣ ки ҳамон одама дистгириш накунӣ намекунӣ тоқат фаҳмо нами як чиз ҳаста ки бародар нигоҳ кунӣ нами рудаш кашолай наметавонӣ зиндаги ососа гуфти худат ки аз ҳамин уфтодан фребхӯрагӣ дидем дига 20 бор чӣ мегӯям месанҷи бад ҳаракат дорем ки дига бикунем будан моменту будан хатогиҳо алҳамдулиллаҳ азиз худованд нигоҳбонтон боша ҳар чизе буд мақсад ман хостум ки ҳаққи багдод расонам яъне ки гапи падари колия иҷа ду табромад иҷа мақсад яъне бародару гап задан иҷа мақсад ё гап задан ҳама гапҳо ино як табромади сар бародари тоҷика гапша мемонум ина охир ва гӯш кунем ки мақсади бародари тоҷик чӣ гуфтагия ассалому алайкум эбеся чӣ гуфт ҳамин ашёр збори мегӯянд ки чӣ гуфт збор ки запсиш аста ки ҳамин коля худиш клетка мегӯяд ки ай мардум мада сун ҷамъ кунем мара бубурӣ ҳасан музаффир мана партаи охира инам мемонем бародари
бародари азиз дар он гар баланд тамошоем азод бахшиш аллои меҳрибони гардон тамоша ассалому алайкум. бародари азиз дар охир гуфтанем ки алло шоида ҳар коре ки мекунем ба хотири алло ай кадоме ки эҳтиромон мекунем эҳтиром намекунем ма ягон гап намекунем дигар бачаям амета бугум адибек дар килбан хушомади ягон камди бе ҷурат себед набез аллоҳ ба хотири худо бахшидум шуморо бебахше ин килбай мақсад мо аст бародаро ҳар чӣ кунем сарҷам шем яке хеш тавори камрон тамошо кара ёр рафиқаш валлоҳ қасам пасзанӣ набояд вақте ки хона даштагӣ миён мехоҳанд занта зино кунам кӯшиш мекунам бикушанад бояд ҳам чӣ мегӯям ҳимояи худат кунӣ ҳамин навор барои ҳимоям буд валлоҳ бисёр гапайне ки ман хапам ба хотири худо хапам не мақсад ки намехоҳам барои ки бисёр салангарӣ гуфт гуфт ман намехоҳам хоҳиш мекунам дуо кунед ақш парвардигор озодш кунам ҳамин гап кори дигар ҳеч надорам. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Хитоби ман ба тамоми мардуми тоҷик. Ҳафтаи гузашта падари кола таҷик мана файрод кард, гуфт ки биё. Ман гуфт кати бобоҷон 88 лангарӣ ва Абду Ҷаббор агар хато накунам гуфт разбор дорум масъалаи бачаама мебинем. Ва ман айни ҳамин Нижний Новгород хестам рафтум Москва. Занги падари кола таҷика интизор будум. Занг назадагма. Баъд дуромадам офиси бобоҷон 88. Гуфтум бобоҷон бардар ягон ҷо нарав, дар ҳамин офисит бес. Ози падари кола таҷик мебия ва мо катиту суҳбат дорем дар бораи пул, дар бораи адвокату дигар гапу чап. Якчанд муддат дар офиси бобоҷон будам ва бобоҷон гашт гуфт ака гуфт отаи кола таҷик омаду рафт. Уже видео шаста. Бобоҷон як видеоро дар ман нишон дод ки отаи кола таҷик дадааш принос гуфтааста ки ман пул гирифтам. Бобоҷон айбозӣ буромад, лангарӣ буромад, Абҷаббор буромад, ман худам адвокат бегирам, кора пеш бебарам. Баъд ин навора дидам ман камтар мардак бори ғазабӣ шудам. Гуфтам ман ай худи Нижний Новгород ай кисаи худам ман ягон хе спонсор надорам, ягон кас манда пул наметиҳад. Ай меҳнати худам пула гирифтам. Як хело мегӯям ки ай шиками бачаҳот мезанӣ мерави ягон ҷо. Рафтам худи Москва. Зангаш задам дар пеши аму бобоҷон 88 гуфтам амаки чӣ хеле чиҳол дорӣ? Чӣ шуд кору борот? Гаш гуфт ҳама 100% гуфт Фахриддин метавонӣ ки хона дараи. Ман гуфтам ман омадагиам. Ақалан падари кола таҷик нагуфт ки бародар Фахриддин хонаи ман дар Люблино, фалон кӯча, фалон адрес ё ки биё хонаи мо як меҳмон шавем, як пиёла чой. Барои он қадр кола таҷик оташ намедонам. Фикри агар шахсии мана гирен шумо падари кола таҷик мехоҳад ки просто пул кор кунад вай дар бачааш тамоман неинтересе. Фикри шахсии ман. А так ҳар кас фикри шахсии худша дорад, демократия бо ягон тадмара барои фикром ҳар хел гапҳо нагӯед. Обод ва сарбаланд бошед. Карта буга иҷозат теги кадом карта? Комрон. Карта ки Ситуация буга. Унҷа 1 миллион ба кам намерасад. Би барои ики статья дида ман мегӯям ки статья тира аз 3 миллион ба кам шуд. Статья. Сюда выходим. Сюда выходим, попрошаю суд. Harbi murakana tutmama. Harbi tutmamalışı. Harbi tutmamalı. Yine padarın kuşkumu kan savoleti cevaptı. 3 milyon 347 milyon 166 Razbir banki kime geldi? Onu yaratma. Baçam. O baça. Hami kadar camcı. Açoti mardım. Tu hami kadar. Vayş ki bad kılan komron ki bulmak soğukta bile bayni şeçona. Hami kasum da simin dolarman. Hami kasum 2 milyon 920 meduni daki dolar diyor. Buri ama odamı ki bad komron olur. Pravda kadar. Dine bu fudu. Buri. Vale, vale. 191 403 1000
расходи хидам шид дафа ҳисоб китоб карем недаи варақ навиштаги тури ҳастан бобоҷон биёй ман гапа конкрет накунам оз не падарҷон не конкрет накунем оз ман саросемаем 250 плюс 150 айдаси худ ман маблағ гирифтам мондагишам баъд расход паспортотоно баъд ҳисоб мекунем дафа ман ҳисоб карам майли ҳамин чизе ки нақ ман дар дастум гирифтагим ҳамин ҷони тамом не ҳам ёшем ҳоз ҳамин саволи мана ҷавоб ди тамом ҳамин қадар сум буд 3 миллиони 343 966 2 миллиони 920 ҳазор дар фалони додем нуша нагирам хуб 191,403 расходҳои иҷа ҳастанд ки баъд ҳамин одаме ки бурмад метиш ҳисоб менависад правильно ҳамин ҳисоб кародем вай распечат карда 4 миллиони 670 о 4 миллиона вай боз гуфтам ки бурмад соҳиби карта медунам ҳамун одам ҳамон ана барои ҳамин ман нақ гирифтагиман падарҷон мора дер сайдан хеле кардем дер кардем падарҷон як лаҳза хоҳиш мекунам ҳамин қадар сум дамон додан 3 миллиони 343 966 додан я авҷабор додагия я кул иҷа кав доди худо будлангари яъне ки отчет спордагия то что уҷа 4 миллион уҷа бурмада дурмада ҳамон хотир уҷа баъд вай медунам ҳамон одамои вай агар дар кор шуд ман ҳозирдаша ман фикри пул не ман бачама бурозам падарҷони баъд ҳамин чизи гирифтагима мақсади ман гап мезанам саволе меҷавоб ки тамом 2 миллион 920 ҳазор одама додем доде хуб 190 ҷавоби вай худут мегӣ мо не мо доқа не ҳам шумода имеверу шумода 191,423 рубл расходи хоҳа аст тугин иҷа навиштаги арози бару вақту соат 232,563 рубл 60 додам 250 ҳазор додам ку ай ҳамаи 232 ҳазор шамна 17 ҳазор чанд дигаш ай абҷабор буд ина 17 ҳазор чанд хуб аз ман ҳамин суми ман халос нол шид ҳамин нолш ҳами ки падарҷон не 250 150 айдаси худ не ай кадоми тайвай ман я намекомоли ман ҳозир ти як дуоте ман рав ҳамин одама вовреме кора буд кунам падарҷони азиз падар хоҳиш мекунам чизи гирифтагим сабр кари алҳамдулиллоҳ ҳамҷа як шабё сабр кари одам нигоҳ дора як лаҳза падарҷон манам кори дунё дорам вақт ҷудо кардам барои шумо при одама ҳамҷо ман ҷудо кардам як падари азиз ҳамин қадар гирифтӣ барое ки абҷабор гуфтӣ сума бобоҷон биёр вай гуфт хадам ё отчет меспорам гуфти не ҳамин сума мана бите ҳисоб мекунем ба ай 231 ҳазор ина 38 ҳазори расходи худаш ки вай отчет худаш меспора 10 ҳазор урӯз додумад ки ай бача гирифтам абрад надодиш саҳриё ай киса бро 159 ҳазор дига дар дасти шумо додум ам саҳри аз ҳами нарасид 6 ҳазор чанд сум тугри хулоса 6 ҳазор чанд сум бояд неста 65 ҳазор шуморо медодам 159 ҳазор додам 6 ҳазор ами соҳибкитобад роҳи сафед шумо аз мон гирифте ки падари азиз 250 плюс 159 плюс 159 ҳазор ва иш медунав чандшон вайша ту бад общий коллектив плюси 159 баробар 409 ҳазор ама гирифта 409 тугри падарҷон ҳамҷа имзо кардем خب ای برادر جان خدا شاهد شما شاهد که آدمی ایده الحمد شاهد کی هم یه کپرو گرفت تمام امروز چند من کی بیاد 03 011 2023 اینه دوستان سیام کشکا پدر جان یکون کمدی ما باشه بخیر رحمت الله فیدین حسن فیل مهمی ما در ما برادرم برمادر الله رحمت من تو روز یافتم در برد پدر فقط ابولای رحمت جویا باید شو میکنی او یارو باید شو میکنی من تو باید پورا شدی فردا خوب هستین ساخ سلامت هستین برادر عزیز امروز چندم چیسلو 13 число 13 январ 14 имрӯз 14 январ бародаре ки чихел дидистинаш акаи шавқат масъалаи суми колияе ки ҳамин қадар дар шумо муҳаққорат кардем ҳамин қадар гапҳои қабеҳ гуфтен алҳамдулиллоҳ сабр кардем имрӯз мара машини гуфтен ҳозир ҳамин ака гап мезанад ки машини кие дар иҷа подробно хуб гӯш кунем бародари азиз ҳамин акара внимательно хоҳиш мекунем бародари азиз ҳамин акара фақат гӯш кунем ака шавқат салому алайкум ака ному насабу фамилия
Sobir Shavkatjon Sharifjon. از کجا میشه؟ Ay Tursunzoda. از ترسونزاده؟ ترسونزاده از کجا؟ ریگا. خب اویلادو چند فرزند داری؟ 3 فرزند دارم. همین سومی کلیه را بگو کی گرفته خیلی که در کانالو در اینترنت ماشینک مایم اما ماشینک بگو که کیه یکا سومی کلیه من گرفتم برای کارش پیش بردن. خب کار نشد. خب سوما نگرداندم من. خب اینجا با بابای لنگری عیبدار نیست. بابای لنگری ماشینک نه. ماشینک نه. من ماشینک. خب من برای کی بخشش میپرسم که ای اکا حقارت کردگی من. از کدوم اکا؟ اکای خاجی، اکای رستم. من بخشش میپرسم. چی حقارت کردی؟ من مثال حقارت کردم. چی حقارت کردی؟ همین گفتم نبگو. چی گفت چه را بگو؟ حقارت کردم که چی حقارت کردی؟ اون را بگو. گازن بگو همون چی؟ حقارت کردم همین کی حقارت کردی؟ خاجی مختارم من حقارت کردم. چی حقارت کردی اکا؟ که بوده پسلت کردم چی بیاید کدنگیر گفتم. خب بعد آزر گوزه سادم که بخشش همین کیه همشم بخشش پرس سادم اکای همشم ساد. من اینجا به عیبدار ده همه سوما گرفتگی من عیب دست اکی بابا جان. چند سوم؟ 2,920,000. 2,920,000. شما را میشناختم اکا سوال گفتیم. نه شما را من با پیش شما را کی آورد؟ خاجی مختار. من چند بار سومو دادم؟ شما من به 4 بار. 4 بار. برازگی کی دادم؟ برازگی خاجی مختار. چند سومی دادم؟ یک مرتبه 300,000 یک مرتبه 1,200,000 یک مرتبه 800 تا. خب درش 500 تا 120,000. 500 تا با 120,000. من شما را چی گفتم؟ دما سوم مهم نیست. دما کی مهمه؟ کلیه تاجیک مهمه برام. ما ماشینی بدیم هر موقع. نه من ماشینی اینجا من گرفتم سوما. خب دوستان عزیز نگاه کنید برادران مهربان این همین خیلی باباش گفت خدا رحمت کنه پدر باشه ببخشه یک قسمت همش در نظر ندارم اما یکی من است خیتی رو با یک شباب به دوری این مردش مونم میبره خاک گاب بسیار پروز در اینترنت گفتن نیستم این برادر سوما گرفت این برادر بود گنرال داد خاور داد بالا داد این اکبات سوما می آورد خلاصه از اینکه یگان چی نآورد این ماشینیک این آدمی که سوم گرفتگی از کجا یک گرفتی؟ ای تاجیکستان ای ریگا. سال تولد چنده؟ 1979. یا بریگا نو فامیلیت اکا صابر شوکتجان گرجدان کجا داره؟ تاجیکستان. با کجا داره؟ تمام. هیچ جا نداره. ماشینایی که با پیش منم میومدی در ماشینا کی بودن؟ ماشینای امینا. ماشینای کیو؟ ماشینای درست. یک سوال یاد بتیم. اول پدر کاله میگه که ما با خبر نبودیم. پدر کاله پناهی ام قطعه وا خورده بود. وا خورده؟ گاب زد قطعه. وا خورد. تاجیکستان رفته بود قطعه اکا مختار وا خورده بود. در اینجا گفتم من هیچ کس ایسوم فکورسی بده سوندتا. همه فکورسی بود. فکورسی بود. اومده در چایخانه شده قطعه وای اوریس هم گاب زده. اکا شاخد نگاه کاکا. همین روزی که همین کار همین کابلی باشید ما 18 کیلو خراب شدگیم. برای چی؟ برای ما باناموس ما فهمیدی؟ تو دیدی همون ویدیو را تماشا کردی که ما даже با خودکشی اومدم تهمت کردم بولم. بعدم حرامزادهایی بودن که بولای ما تهمت کردن. نه که ماشینی که مرو وردن. ماشینی کی بوده؟ ما. ماشینی که خودت بوده که правильно ها؟ پس نگاه که الله میگه که ما با بنده های صبر میکردیم و خلاص ما صبر کردم تا امروزا ما رفتم قرض گرفتم زورکم نولکم گرفتم آوردم محکم کردم بردم پولیوتای کلا را دادم خیلی همه رو تماشا کردی دیدی ها دیدم نه کی سوم در دست خودت خورده کیف صفو کرده گشتی همین خیلی هست که گشتم همین خیلی هست اکا پس سوم نیست از نه چی خو اکا وقتی سوم تو بگویی که در دست فلان کسی ما میگم بخبرم اکا که سوم در دست کیه نه که تو بگویی که من نمیدونم در دست کیه همین خیلی هست اکا ما اکا از روی تدانی و خدا از روی تدانی خدا من خدا مجبور کستم که گب زن نه
матра заставид ки естам ки гап зад ягом ҳақоратат кардам суважени қатид гап задам ака ами хел бидака нагуфтам қадат пастаю баланд ами хел ҳаст ака неки ту гуфти ту акое ки бидам дар ҷо гуфтишон با گفت سادم که همه بخشش نه گفتی همه خیلی بداخل نه که اینا نگاه کن که ما در بدر بالنسا همین قدر گشتم این قدر اوشر دیدم این قدر چیز دیدم این قدر دشمم حقارت این قدر گپ چپ یک کس بخیزه ای مادرت حقارت کنه پروستا بگنو تو مرده که نمیگی من ناموس دارم چه خیلی خطاییس میکنی جای ماده باشه که من گفت سادم که بابای لنگره بخشش پرس سادم با انشالله نصیب باشد روز دوشنبه تا ساعت 9 من سوما وستنوید میکنم سوما وستنوید میکنم اگر وستنوید نکردی ویدیو اینترنت میروم دوشنبه کدام ماه کدام دوشنبه کدام چیسلو شنبه چند 15 میشه ده 15 خب نوچان 01 اکه شوکت همین قروز قطیم گاب زدی یکم برو به حرمتی بکنگی من 2,920,000 میاری روز دوشنبه نصیب میاری یا که میاره 2,920,000 اکه همین سوما ایدستی من گرفتی ها با اجازتی اکوه که مردش تگیانه با اجازت تمایمش ما رو نمیشناختم همین قروز من قطعی بحث نکردم آدم میگشته دست میخورده اکه جون دست میخورده یا این همین قشیش که از سهر این 2 ساعت 6 مخاطی به حرمتی دیدی نسبت اوقات دواردن همین را چیه که زبان خط همین نویسته کی نشونده؟ من نویسته خودت ها؟ زبان خط خطای هیچ که مجبورت نکده هیچ که زستاوید نکده چی بگم دیگه برادرای عزیز امروز روزی اومد روزی اشکار روزی همین کاری که همین شخصیت همین کارا کردگی اینا این همین شخصیت اینا چه خیلی که گفت دیست برای قدر من صبر کردم گفتم که برادر صبر کنین طاقت کنین یگان کس بعد گفتن در کار نیست یگان کس گپ لیشنی گفتن در کار نیست نه که اینا امروز اومد همین چیز اکای بابا جان از روی تدونی خدا من زورا و نولا کردم که نتسوم همیورا کرد این هم بیچاره من میلیون بار گفت که سوم نسپار برای که تو ای ما یک جا سپاریده بودیم نشید گفت بچه نمیشوه سوما نسپار نه که خیلی کود همجا گفتن این میبرو را این را فن کرد بازیچه دستشو کرد برای که یک آدم دیگرم فن کرد چند میلیون ایوه گرفتی؟ ارکین میلیون چند میلیون گرفتی ایوه؟ 4 میلیون قریب 4 میلیون دیگه گرفتی و بچه چند سال گرفت؟ 3.5 سال گرفتی 3 سال 6 ماه گرفت این باور کرده گفت آدمی ما های این خیلی خلاصه بود فن کرد ایورا اینجا حوزی اگر خیلی بگیره من یا نمیشناسم من او آدم ها رو میشناسم ما ایوه رو میگیرم نه که این مردک ها بیچاره پدودر موندگیان سوما روز دوشنبه انشالله میارم روز 15 مکه ما به حرمتش نکنیم من با مادرش گپ زدم مادری بیچارهش در بالنسا گریه داره میگه که 5,000 ارسی روی نکرده اکاش گپ زدیم اکاش به دودرش بد نمیدونم میگه که من نمیشناسمش اتکاز کرده این مردک مقصد از اینه که ما یاد دوید کنیم این برادر همه در حیات خطا میکنه برادر جون عزیز همه خطا میکنه یک از زینو میکنه دزدی میکنه دروغ میکنه خطا کرد جورا سومی مردم مالی مردم بار بگردون ای بطلو خود درو ای جاسو لقمه حلال بودی صورتات داشتم صورتات بچه تا داشتم پاسپورت باروز را دیدی که در جمل مونده بودم نمونده بودم یک صبر کردم یه روز دست میخری با سر میدرود تا اینترنت برو واردم تکا نه برو واردم گفتم بیس با همه شان شرف هم برادرم ما لذت نکنم نمیخوام که چیز کنم خیلی بده کار یکی خدمت گفتنم خیلی هست گفتنم تمام گپا گفتن ایدا مردکی میشه که نه رحمت کلام اگه سوال داره هست اکا شوخت نگاه که برادر تو در اینجا مرا و چند اکویی که هستن پدودر موندگی هم خیلی هست بگذار خودت نموش نبگی چه خیلی تاور پدودر موندگی خودت اکا بابا جانا بابا لنگریه با خاجیه اکی رستمه کدام حاجی را؟ خاجی مختاره خب اکی رستمه من عبدالجبار پدودر موندگی من خب من بر همه انسان ها بخش میپرسم من نصیب باشد سوما وستنوید کرده با مردم تاجیکستان بخش میپرسم چند فرزند داری؟ 3 فرزند دارم چند کیلین داری؟ 1 تا کیلین دارم چند نبیره داری؟ 2 تا 2 تا نبیره داری اکا و دادر؟ 1 تا دادر دارم 1 تا خواهر مادر پدر هست؟ مادر هست پدر نیست اکو خود دیگه نمیدونم چی بگم برادرو ویدیو احساساتی های
хая ки мо вақт додем ай ҳаҷ ҳатто қачи суҳбат кардем имрӯз пудаи ки кашола карди худованд рӯзаш омад ҳаки дуо мекунем ки ба рӯзи душанбе ба числаи путагиша бурора то ҳами об рӯз дар замина разао падар модараш ох модараш дау ҷавобо да балнисаи худо шифош битиао хай диде ки ҳақиқат оли я саволо нестан акай ҳоҷи мухтор акай дӯстам бародари азиз чӣ хеле ки диден ҳазор раҳмат барои душмонотон ҳазор раҳмат барои гапотон дӯсту рафиқову хадиву бегуна ҳаматон фикри бад карден даже гуфтенам ҳаромхӯрам гуфтен ҳаромхӯр яъне ки маълум шуд ки кияй машиник маълум шуд ки кияй ама хеле астака барои ҳам қадар қартон мегӯм ки никогда в жизнь саросима нашед вақте ки як каса як гап меган ҳар ди тарафа бестен хуб гӯш кунед бифаҳмед ки чӣ гап аст чӣ гап нест боқӣ дар амони алло бошем худо нигаҳбонтон ина хамора видео кардан мо ягон бор тана партем ки не мо машинин нестем ай барое ки обрӯи траво падар модарта фикр кардем аҳли байта ҷура имрӯз сида ҷура тра мардакбор шаво суми мардума бар бигардон мана ягон инсон заставит накардааст ман насиб бошад амин пули мардума мегардонам агар нагардонам хоҳиши худум хати интернет ба партоед пеши қонун ҷавоб медиҳам тамом